Хоб, хуш омадем, бародарои азиз. Чӣ ҳол дорем? Саломатиётон хуба? Ҳама тарафа хубен? Чӣ ҳол дорем дига? Хоб, хуш омаде, бародарои азиз. Шоми ҳаматон ба хайру шодӣ бод. Хоб, аз дирӯз то ирӯз чӣ ҳол доштем? Хуш омаде, бародар. Крутой собой. Ҳозир ҳами казанкабоборо гираса боша. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Хоб, салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳолаба. Ҳастай казанкабоб, биёй, бародар. Я панҷ порс дар як чи бигиред, дар ягон чи сабой кунед, ҳозир мерам мегирам такси қити. Ҳоли як сета сабои айна тайёр кунам, баъд ин як қуртобай, баъд панҷ хита мекунам. Ҳамаш сабой шудеся. Аз панҷташ 1250 сум мешавам. Шит, ҳам хай, короче, я ним соат пас бурам, тайёр ай? Оҳо, ина ҳозир се тара гирифтеса, ина мегирад, як қуртоби дига сабои аве мегирад, баъд панҷтаи шуморо. Майли, майли. Ина ҳозир се тара сабой кареса, ина тайёр мекунад, баъд ин қуртоби худат ва баъд вай панҷ дига бо сабои аве мекунад. Ҳозир як ду минут бо ждать кун, тайёр мекунад. Салому алейкум. Майли, майли, биё. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Дӯстон, бародарони азиз, чӣ ҳол дорем? Хубен? Аз дирӯз то ирӯз чӣ ҳол доштем? Чӣ гап, хабар, чӣ пешравӣ, чӣ коро? Ҳама иншааллоҳ ки хубен, ҳаматон созен, дӯстои пешина, дӯстое ки дар шабакаҳои мо ҳастен, ҳар рӯз дар пахши мустақими мо, дар прямой эфирҳои мо медурен, суҳбат мекунем. Умедворум, ҳамат хубен. Хоб, салом алейкум, Усмон чӣ шуда? Бародар Амирҷон, биё, ҳамин нашоти Усмону дигаву дигаш гап назанем. Охи, ман дар ватан берун, бародарҷон, ман қатъи оё алоқа надорум, ман намедонам оё дар чӣ коранд, чӣ ҳоланд. Ман ҳами саҳар мехезам, мебиём корхона, медурам, то бегара дар ҳаминҷа кор мекунам, бега инем прямой эфир мекунам, қатъи шумо суҳбат мекунам, бо мерам, хоб мерам. Ман надонам оёро. Охири ман дар худи Санкт Петербург ва ё дар Тоҷикистон ҳамин медроен, медроен. Усмон чӣ шуд, барада чӣ шуд, Усмон чӣ шуд, барада чӣ шуд, фалон чӣ шуд, лангарӣ чӣ шуд, ваиш чӣ шуд? Охи, ман, бародарои азиз, намедонам шуморо чӣ хефам. Да, три казанкабоба в одно место. У них ещё лепёшка тоже есть, да? Да. Давай подвойная лепёшка. Вақта чанд минут мегирад? Папа, один курток с собой. Ки берун дохил кардӣ. С собой, он, у него время мало. На, красавцы. А? Сбербанк. Наличный чи? А? Фарқ надорад. Чанд сум? Қурутоб ба гӯшта? 350 рубл. Нон пон ҳеч намегири, 350 рубл. Агар фатир бошад, фатир. Фатир як таш 150 рубла, уҷарам аста, иҷадам аста, фарқ надорад, ки чеш кунӣ. 350 рубл. Фатир айрасул мегирем. Фарқ надорад, ҳамиҷарам гирӣ мегирӣ, уҷарам гирӣ мегирӣ, ҳеч гап надорад. Ҳамиҷа гирам ё уҷа? Айрасул. Хоб, инҷа 400. Да, куртоб, да, горячий, очень горячий, с мясом, с мясом, да, горячий, с мясом. Ҳозир қуртоб тайёр меша, биё, гир. Хоб, хуш омадӣ, бародар, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Хоб, буқача шери нара, зида боше, бародарои азиз. Чӣ ҳол дорен? Ку нақл кунен, чӣ гап, хабаро ай? Салом, калапоча дорен, брат? Не, калапоча надорем, бобоҷон. Э, бародар, ар гап. Салом, бача. Ҳама каса бачара таклиф менем, боз акция тия. Зинда бошӣ, бародари. Ака Исмоил, дар Ватсап як савола пурсидам, хато ҷавоб надодӣ, ҳатто ҷавоб надодӣ, бародар. Ба Ватсапа нарасидам. Дар Ватсап қариб 100-та, 200-та смс, успеть накардам. Охи ис кор кунам, прямой эфир кунам. Ватсап чия? Номри Ватсап чия? Ман ҷавоб тиём ҳавая. Хоб, ака, ирӯз омадем кафеда, гап нест, қуртоба ганда ба маза. Раҳмат, ака Исмоил. Иброҳим Хоҷаев, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат, хуш омадем. Хоб, салом алейкум, ака Исмоил, доставка Москва. Ака, ирӯз омадем кафеда, зинда бошӣ. Ҳа, тинҷи, брат, саломат бошед. Салом алейкум, дангича надорем? Дангича не, надорем. Мансурҷон Ҳомидов, салом аз Исфараи бостонӣ. Мардуми Исфара, сар салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Салом, оштонда гап нест, зинда бошен, ҳазор раҳмат, миннатдор. Рустам Давлат, о, акай Рустам, салом, салом, бо шумо ҳастам, маъруфи калқамба миллионер. Кияи Руслан Давлатов хеле нависонда. Хоб, зинда бошен, мардум, чӣ ҳол дорен? Ку нақл кунен. Салом алейкум, ҳама он нафароне ки салом нависондестен, во алейкум бар салом ва раҳматуллоҳи баракату. Хоб, ман аз шаҳри Ваҳдат. Салом, бародар, созед, хубед? Салом ай Помир. О, мардуми Помир, саранг тамавул фуксозу тамавул ҷуру. Хоб, буқача шери нара. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Хоб, ман ай деҳаи Симиганҷ, Ваҳдат, деҳаи Симиганҷ. Зинда бошем, бачаҳои Ваҳдат. Қалайсиз? Мен узбекман. Оҳ, зинда бошӣ, мардуми. Ош ҳаст? Бале, ҳаст. Салом, бародар, насиб бошад, мо ҳам мебиёем. Бачаҳои Помир, биёин ҳама вақт, иншаалло. Ҳамҷа, ака, каве зури бадай, мо Панҷакентем. Зинда боше, мардуми Панҷакент. Оши Исфара дорӣ, ака Исмоил? Не, оши исфарагӣ надорам. Ака Исмоил, ҳамавақт ба пеш, зинда бошӣ. Иқболов, салом алейкум. Во алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Салом из Узбекистан, Таҷикистан ба пеш и Узбекистан таҷики друг. Оҳ, Акмал Туранов, салом алейкум, брат, салом алейкум, ту инсони зури. Диловар Аслонов, гап не, зинда бошӣ. Ош ҳастай? Бале, ҳастай. Бобоҷон ку? Ман намедонам, брат. Ош чанд шуд? Ош 300 рубл. Насиб, ака, бачаҳоро мегирам, меорам, як рӯз ошхӯрӣ. Гап нест, ҳатман гир, биё. Салом, братишка, супер класс, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Инсонмисан ва чӣ? Салом алейкум, акаҷон, қуртоб чанд сумай? Қуртоб 350 сумай, ба гӯштуш 300 сум, бегӯштуш. Бечора лангари коруш безеб. Эй, бародаро, ҳарчи наги. Салом алейкум, ака Исмоил, салом, мо бо мардуми Москва, инои бачаҳои Бразилия. Мардуми Бразилия, зинда боше, Бразилия. Салом алейкум аз Алмато барои шербачаҳои Питер. Зинда боше, мардуми Алмато. Узбек сила, узбек сила, Исмоил тупой. Воҳ, Дилноза, чӯи хел менависонӣ? Э, салом алейкум ай мардуми Ванҷ. О, мардуми Ванҷ, зинда бошед. Шлип а готово. А пять казан кабоб, ещё пять казан кабоб. Қуртоб тайёр шуд. Да, як казан кабоб сабо. Қурутоб тайёр шуд. Биё. Хоб, хуш омадед. Ба касбу коратон баракат ато кун. Ман успеть мекунам. Омин, ҳазор раҳмат, мардуми Панҷакент. Холаи панҷакентӣ, зинда бошӣ. Ангур да биё, бача, ангурҳои пластмасси ба биё. Салом алейкум, как ты, брат? Алҳамдулиллаҳ. Ака Исмоил, як оштупаи очагӣ нафармонде. Акаи повура барои подписчикои узбек. Повури ман узбек ай, наметавона оштупа кара, ланги лакман мекуна оштупара. Ака Исмоил, дар корот барор. Муҳаммад Назаров, о, зинда бошӣ. Ассалому алейкум, брат, мен узбекман. Зинда бошӣ, узбек. Ва чӣ ба ту тупой меги мана? Ай зиёд шавад давлатут. Зинда, ака. Кафе 24 соата? Қариб 24 соата, ака. Меша туя дар кафеи шумо гузаронем? Туи кафеи мо майда ай, камтарак не, ки кафеи болангида мешава, бародар. Ака Исмоил, гушнаем, адресота те роӣ кунам ягон чӣ. Ака, меша туя дар кафеи шумо? Кафеи ман майдаи, рости гап, барои 40 нафар як якбора ҷои шиш дорад, тамом, қа бисёр намешавад. Оҳан мехарем. Воҳ, касе дри эфири ман оҳан харид ромад. Ака Исмоил, сурата напамид гирифтем, боши беҳтарин, ака. О, ба пеш айноми шербачаҳои Қумсангир, зинда бошӣ, бародар. Ҳамин рӯз як одаме қатим сурат гирифтем, ҳам бародар. Ҳазор раҳмат, бародарҷон, миннатдор. Хуш омада як бори дигар. Ягон камбутӣ боша, узр. Ман шуморо ба фикрам хайрихуш накардам. Хуш. Это где ваш столовый? Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводская, 67. Плов где готовится, браҷон? Вот здесь у нас готовится. Ман аз Файзобод. Зинда бошен, зинда боше, ака. Ошпаз ёфтӣ баъд? Бале, бале, ёфтум. Ассалому алейкум, Нуробод. Зинда боше мардуми Нуробод. Где? Санкт Петербург, метро Приморская, Железноводская, 68. Чорер Дилшод, шав то соати чанд кор мекунед? То соат 2, 1, 12, 11, ҳар хел. Ман аз Душанбе, Муҳаббат. Зинда бошӣ, беҳтарин оши ба мазза. Азалия Ахмадовна, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Кӣ боша Муҳаббат аз Душанбе? Исмоил, созӣ, бародар? Алҳамдулиллоҳ, саломат бош. Мани исми Маҳмудҷон. Нечи ёшсиз, Дилноза Ботаек? Я не понимаю. Тоқида гап нест. Э, саломат бошен. Ассалому алейкум, бародар. Ака Исмоил, бошӣ. И узбека сарша говҷиқидаги будай, бо душмон мекуна акаи мора. Ака, қурутоб дорӣ? Бале, дорум қурутоб. Аз дур истода дар ҳаққатон дуо мекунем, Исмоилҷон. Фазолат Ҳамроевна, ҳазор раҳмат, миннатдорум, модари азиз. Аллоҳи нозанин ҳар нияти хубе ки нисбати мо дорен, ҳар дуои хубе ки нисбати мо мекунен, дар набудани мо, дар будани мо, Аллоҳи нозанин қабули даргоҳш гардона ва даҳчанд ша Аллоҳи нозанин насибтон гардона. Доим ҳамин сиҳату саломату бардам бошен дар болои сари фарзандотон. Гарчанде ки манам намедонам шуморо, ина манам дуо кардистам. Ака, кафеи дигарита кушоди? Не, исм бача янга. Э, зинда бошӣ, ҳумбаста мебурорӣ. Касе ҳумбаста мебурорем гуфта. Бачаи янгами теҷеке, зинда бош. Салом, хуб, ака, зинда бошӣ. Фаҳмидам, акаҷон. Сози, брат? Алҳамдулилло. Пул роӣ кунам, та амқа пул бисёр дорум ки не, ман дар роӣ наку, хонагиётон дар роӣ ку, падару да, модару да, ана апо дар роӣ ку, ако дар роӣ кун, ҷияно дар роӣ кун. Ана баъд агар ки боз зиёдтӣ куна, ҳамсояҳо дар роӣ кун, хеш тавору дар роӣ кун. Баъд агар ки ай ҳамаи ваёрам зиёдтӣ куна, мардуми маҳаллатон дар роӣ кун. Ана дар маҳаллатон ягон камбизоатову ягон камбағало бошанд, ваё дар роӣ кун. Баъд ай ваёрам ки агар пулат зиёдтӣ куна, дар Тоҷикистон ятимхонаҳо ҳастай, ҷои камбағалоай, ана ҷои бесоҳибоай, ҷои курроай, ҷои карроай, уҷода бар тақсим кун. Вале агар ай уҷорам ки агар ки зиёдтӣ куна, Фаластин роиш кун. Яки як одам ба мана пул нишон додиса. Ака, ҳама 100%, ҳоле миём ба ака. Гап нест, биёем, бародар. Ака, шери нарида, саломат бошӣ, зинда бошӣ. Салом, бародар, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, ака Исмоил, гушнаем, гушнаи хеб. Биёхи як қурутову казанкабоба зан. Ҳамин прямой эфир да медром, зангзанӣ сар меша, медром, зангзанӣ сар меша. То ҳам прямой эфира як кас занг намезанам. Ака, кафеи дюм так шуди? Не, бародарҷон. Ладно, акаҷон, я кафе чой каутай, я чой каут, бачаам. Ладно, акаҷон, я Уфе, вам удачи. О, зинда боши, Акмал. 952 200 гир, занг занам ин номерда, гӯ акам дар прямой эфира. Охи мекушимша, занг мезанам, мекушим, занг мезанам. 952 245 96 24. Киям ин? Э, намешавад, занг намезанӣ. Шумо будем казанкабоб гуфтаги, бародаро? Не, а э сабои нав як одам казанкабоб гуфт. Биё, марҳамат ки, дуро, бародарҷон. Бале, есть, есть, друй. Да, можно. Сколько? Один? Хорошо, посидите. Сейчас пять казанкабоб готовит, и после этого ваш заказ. Или одни, один дайте ему. Это из этого готов, который готово, да? Из этого готовый дайте, один еще добавите. Салом алейкум, ака Исмоил, сози, акам? Алҳамдулилло, ака, чойҷӯшонак да биё. Гишнаем, гишнаем, хезем, биёем, бародарои азиз. Охи Шери нар бошӣ, барори кор, саломат бошӣ. Ҳазор ама раҳмат, Аллоҳ имнат, зинда бошӣ. Раҳмат ва дор қалаи чи qayerliksiz? Men узбелиман, одонда. Чӣ мегаин? Саволи ҷалабака ёфтем. Бале, бале, ҳа. Сейчас я читаю, вы переводите это. Qayerliksiz? Men узбелиман, лилман, Гугонда яшайман. А, Қуқоён, Қуқонда, Қуқонда яшайман. Вы откуда? Спросить. Ман, меня спросить? Таджикистан. Саволи ҷалабака ёфтем. Бале, ака, ба пеш, бовар ку, кафе мекунам дар авқотот ку, кайф мекунам дар авқотот. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат, Бекмуроджон Мирзоев, саломат бошӣ. Гишнаем. Салом, сози хуби, мара як хабар гир, Сорбон ТВ, зинда бошӣ. Чиша хабар гирам, бародар? Ака, доставка дорӣ? Бале, дорум доставка. Падару модарта раҳмати калон, шери нар, зинда бошӣ. Кола 130, один литровый и 100 метома. Исмоил, салом, додарам, зинда, зинда бошӣ, Исмоилҷон, бо суханои зебоят. Саломат ва салом аз Исфара, мардуми Исфара, салом алейкум. Нону намаки Исфарара бисёр хӯрдагӣ. Салом алейкум, сози, қурутоб чанд пул? 350 рубл. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Я не понимаю узбекский язык. Дилноза Болтаева, пожалуйста, напишите или по-русски, или, ну, не знаю, я не понимаю. Нима ман казан кебаб едим бугун, сиз чим? Нима ман казан кебаб едим бугун, сиз чи? Нима ман казан кебаб едим бугун. Nima man kazan kebab yedim bugün. Siz А Салом, говорят, сози хуб. Я сегодня казан кебаб кушал, а вы что кушали? А. Эй, хеле саволои безеб натием. Ман ҳама чиро як ҷое мехӯрам. Ман ҳамина нақл кунам, шумо талхатон мекапа. Гуфтай, ман ирӯз казанкабоб хӯрдум, шумо чӣ хӯрдем? Ман ҷуръат ҳама чиро рӯи барӯ кардам. Шакарои хонагӣ хӯрдем ҳозир. Исмоил, салом, додарам. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салом, бародар, сози хуби, кафтон, кофтон дар куҷо? Кофемон дар шаҳри Санкт Петербург. Салом, сози хуби, алҳамдулилло, мешава. Алишер, чӣ ҳол дорӣ? Сози хуби, саломатиёт хуба, хуш ба ҳолот, зинда бошӣ. Салом аз Исфара, аки Исмоил, шери нари, саломату. Қаламфур дар Қурутов дувайнои мазза дорад. Бале, салом, бобои Исмоил, зинда бошен. Исми, исми зор, исм не понимаю. Сози, Исмоил, алҳамдулилло, мешава. Салом алейкум аз Истаравшан. О, мардуми Истаравшан, саранг тамавул, Аллоҳ нигаҳбон бошад. Исмоил, саломат боша, Исфара ба пеш, зинда бошӣ, ака. Бовар ку, ака, ҳами гапи нав гуфтӣ, як чӣ кайф кардам, ҳа. Мардими Исфара сарагал. Исфара гуфта, вай, чӣ фаҳмидам, валлоҳ. Э, ёдиш даги Бадахшонира, ёдиш даги. Ишкошӣ фаҳмидам, саросия. Салом алейкум, ёбон ба пеш, зинда боше. Салом, ака Исмоил, созе, мо аз Узбекистон дира рафта будем, гап нест. Ман а бача, ман қати помирё прямой гав мезадам. Мардуми хору қатим кен прямой гав мезадам, лавзшон қати аёдам буромада. 2012, 13 буд, прикинь, ау сол. О, ман ҳозирам медонам, гав занам, поле мефаҳмам. Просто ҳамун гав заданда камкам гум, уже хела гав назадаги аёдам. Аз куҷо омадӣ? Аз куҷо омадиш намедонам, аз куҷо будагиш тут канда мешавад. Ҳами омаданам ба фикр, тут канда мешавад, тут канда мешавад. Мама. Салом алейкум, привет, брат, как дела? Исмаил, чем переживаю? Не надо переживать, все хорошо, я очень хорошо, брат. Я тебе сильно очень, как брат, я тебя уважаю. Таджикистан ба пеш. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошӣ, брат, спасибо тебе, огромный, большой спасибо. Ака Исмоил, бародар, мегум, ай, ҳами бозори Садовод бихезм, бирам казанкабоб хригаде. Ауҷа тоиҷа раве, биёй, бародари азиз, казанкабоб тилоӣ меша нархш. Лучина биё, ҳамҷа ягон чи хир, нушин, яҷо казанкабоб зан. Панҷ порс дига ина айно мехӯрдам. Агар биёя. Аралаш накун, вазъият безеб мешава. Эй, вале ҳеч намешава. Ман дарун дар ҷуръат завод кор мекунам, ҳеч намешава. Ту чӣ ба эфир мекунӣ? Ҳоли мебиёям. Ту чӣ ба эфир мекунӣ? Ай, аҷоиб савол. Эфир барои гавзании Ёвон ба пеш. Мардуми Ёвон зинда бошед. Салом аз шаҳри Уфа. Мардуми Уфа зинда бошед. Салом алейкум, ака Исмоил, сози хуби? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Кафетон дар куҷое? Дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморский. Истаравшан, Истаравшан, Истаравшан. Зинда боше мардуми Истана. Сози вро там аввал ҷуру башанг. Я свинини. Не, почему мои комментарии не смотришь? Смотришь же. Хоб, салом алейкум. Мо соати 12 шав се кас меоем. Ҷо дорӣ? Бале, дорум, бародар, биёин. Чо кардӣ? Ҳама соз. Салом, тағаи дарвозира саломуш бугӯ. Саломот гуфтесиям. Сози хуби? Алҳамдулилло, меша. Ака Исмоил, салом. Мо бачаҳои Ганҷинаи ноҳияи Хуросон. О, мардуми Хуросон зинда бошен. Ғозималик, бале, Уяли, короче. Салом, ответ, пожалуйста, Исмаил. Раҳмат, додарҷон. Ман ҳамон зане, ки дар вақти коронавирус кӯмак кардед ку, ман ҳамон хола. Баракат ёбӣ, бачаҷон. Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонат, модарҷон, Аллоҳ нигаҳбонат. Давраҳои коронавирус беҳад давраҳои вазмин буд, бовар ки ман дар ёдам аст, ман ҳамон дар ёдтон аст, ман касал шуда будам вақти коронавируста, беҳад коронавирус. Кӣ омада буд мана ёрдам? Короче, мо кори зан задем, зан задем, зан задем, ягон кас ба дод мо нарасид. Баъд чечено омада будам ёрдам, дута сета скори мошин овардану продуктаи маҳшар овардану хеле ба худо дастгириҳои сахт кардагам. Дору ӯ вақт чӣ хеле буд, дору намеёфтӣ, аптекаҳо мерафтӣ, ба худо пашолнахӯ мекарданд, сир мекарданд. Даста он вақт буд ям ҷо не. Инҷа як занак гуфтеса, ки раҳмат, додарҷон, ман ҳамон замоне, ки дар вақти коронавирус кӯмак кардед. Ман рости гап, апа, дар ёдам нест, вале касе боше, Аллоҳ баракатат диҳад. Уҷа беҳад бисёр буд, ман дар ёдам нестам. Илҳом Усмонов, хондестем ку. Салом, додари ҷон, ман аз Ӯзбекистон, электрикати дар садови кор кардагем дар Марата. О, Обиддин Тешаев, зинда бошӣ, шинохтум. Ака Исмоил, сози хубӣ? Саломат бошӣ. Садавод ба пеш. Зинда бошӣ, мардуми Садавод. Мардуми Дарвозам меҳмондӯстанд. Бале, инсонои хубанд. Гуфти ҳамун негр қурутоб доставка доре? Бале, ҳаста. Данғара ба пеш, ака Исмоил, Данғара ба пеш. Ина, акаҷон, Нуралӣ Санҷоб қати шумо кор мекунад? Не, Нуралӣ Санҷоб қати мо нест. Нуралӣ Санҷоб мега қати шумо кор мекунад. Гап, Исмоил, братан, ҳамун духтаре дар пеш тай бугӯш дар бигалайф мешинад. Дар пеши ман ягон духтар нест. Кайф кайст, масти чӣ? Дар пеши ман ягон духтар нест, бародар. Салом, казанкабоб да гап нест. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Ака, бепул казанкабоб метӣ? Майли, бародарҷон, биё, инами худада бепул казанкабоб яҳта. Салом, ака, казанкабоб аксия шуд ё не? Бале, аксия шудага, 250 сумӣ. Салом, ака, баъд чиё занакода кай скидка меша? Ҳар рӯз скидкае ку, 250 скидка, аина скидки хуб намешавад. 250, 250, нон, чой, як ҷурғот қати беҳтарин. Салому алейкум. Ва алейкум, ҳамаш ба ёдам аст. Зинда бошед. Ака Исмоил, чӣ ба дар чою сурати дил набуромад, дил буромада? Э, дар чой мо ягон чида мебуро, на сурати дил мебуро, на сурати ҷигар. Чой мо успети сурати дил. Не, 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 ва я блогера мега, я блогерам хеле. Не, я блогер дар чоим дил буромадага гуфтага. Хуш омадӣ, бародар. Худат будӣ дар сафка гуфтагӣ? Панҷта? Биё, гузаре. Не, як мошин дигарам дар сафка шуда дорад. Хуш омадӣ, биё, бародар. Гузаре. Саид Муртазоҷон, гир бачаҳоро ҷобаҷо ку, бача. Ака Исмоил, зинда бошӣ, шер, зинда бошӣ, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат, хуш омадед. Салом, гӯшти сағур мефурӯшӣ? Не, намефурӯшем. Казанкабоб аксия. Салом, ай мардуми Панҷ, зинда боше. Мардаи қанд тазан, кайф мекунам, ғайбат дашном нест, раҳмат. Зинда, бародар. Ҳамин номерои акаи Лангариро намедонам, дар телеграмаш дуро бин, меёӣ. Ака Исмоил, брат, оли биём, ай тоқи девона меёрумуд, брат. Гап нест, як тоқи девонаам биёр. Аз куҷои ҷигар? Аз шумо мана тешата кашид. Салом аз мардуми Хистеварз. Шинохти, додар? Не, рости гап, нашинохтум. Акбар Ҳомидов: ака Исмоил, ман шумо давно мешиносум, хона месохтӣ. Бале, ман хона месохтум. Аз куҷои? Э, бача, нанавис хеле. Исмоил, ту Эркин Файзуллоева мешиносӣ? Не, рости гап, не, не. Ҷигар, ҷигар доранд, мана мардак ҷавоб меги, гап не, хора регар, регар ба пеш, зинда бошӣ, ҳазоран дар тоқи ҷону бисаро. Аз куҷои? Э, бачаи мардак боша, мана ҷигар гуфта ё зана ин номуш, ба худо, номша Абду Бория нависонда охи, Абду Бори. Ҷигар бирён кунем, акай дарат ведида бошад ҳозир хита. Бале, гав мезанам хатиш, дар чои Рамазон мебарояд. Дар чои мо успети на дилшавӣ мекунад, на ҷигаршавӣ. Мо ҷура ҳами чоя мерезем, мехӯрем. Мо чоя паст мерезем просто, вай чоя баланд мерезем барои вай. Дар чой биё, ғайбат накунем, ша даф ша ношити сараш. Барои баъд, барои занако кай меша? Любое время. Салом алейкум, родной, бузургира бина. Салом аз Турдӣ, зинда бошед. Салом алейкум. О, сирот ош, сирот ошкор шуд, ака. Чӣ сирон, бародар? Мардуми ғарб ба пеш, зинда боше мардуми ғарб. Щас он придёт, не знаю, таксист который. Ака, мара гуфтӣ, маҳбуба, куҷо мешӣ? Зинда боше, ҷигара. Ака, дилат ҳавоӣ шид чӣ? Не, дилам ҳавоӣ нашида, тарсидам. Бепул казанкабоб не, а бепул казанкабоб чо карай? Салом алейкум, ака Нурали, сағирро реклама намекунем. Сағир чия, э бача? Сағир, сағир дорем, ман надорам сағир. О ҷон, салом Бадахшон, саранг тамавул фуксоз тамавул ҷуров. Салом алейкум, родной, аллоҳо ҳамавақт чойхонат серодам боша. Омин, омин, омин. Ҳазор раҳмат, апаҷон, ҳазор раҳмат. Маҳз ҳамин дуоҳои шумо, иншааллоҳ, ки корҳои мо пеш мераву барор дорам. Исмоил, Эркин Файзуллоев? Э, не, намешиносу. Киям Эркин? Эркин, я Эркина медонам, ҳамсоя мо, ман Файзуллоев нест, ава Иброҳимов. Ака, я реклама накарди, подписчико бухеза. Салим Пабҷи кияи, бародар? Ағир ҳарома. Э, бале, узбек тилини биласизми. Шумо заказ карда будем казанкабоб панҷта? Не, Камол худо набуди? Касе панҷта? Где это? Санкт Петербург, метро Приморский. Мети казанкабоб бепул? Ҳозир меом. Бале, биёхи маром туру хушрӯи померилови. Помир да хизмат карагем, даша. Якум открытие аз Москва рафтагӣ будем. Акбар Ҳомидов, зинда бошӣ, бародар. Бале, шинохтам, хуш омадӣ, ака. А бачаи мардак, мардак кадестай, тинҷи. Шараф Табаров охи дар ҳамунҷо номуш, номуша бинед, чӣ нависондаги ава. Ака, руғани сағир мефурӯшанд? Нуралӣ, як реклама намекунӣ? Кияю Нуралӣ охи? Нуралиро ман намешиносу. Салом алейкум, ягон жалабакӣ фурӯшӣ надорӣ? Жалабаки фурӯшӣ. Салом, Яғнобҷон, ако Исмоил, зинда боше мардуми Яғноб. Барори кор туда, Исмоил, ба пеш, зинда бошӣ, бародар, ҳазор раҳмат. Понятно. Салом, Исмоил братан, зинда бошӣ. Ака, номрота парто, 3000 мепартом. Ака, ягон таймия сум надора, битеш. Ака, хайр, брат, номрота роӣ кун. Оҳ, машаалло, ина Саидзода Зиёвиддин, дидӣ, чӣ мега? Саидзода Зиёвиддин нависонда: ака, номрота парто, 3000 мепартом. Ака, ягон таймия сум надора, битеш. Ака, хайр, брат, номрота роӣ кун. Машаалло, аллоҳ хайр тақаббул гардона, бародар. Роиш кунам? Чира? Номерора. Чӣ ба? Номеро худма роиш кунам. Мардум мегӯянд, Исмоил талбиданда гузашта. Не, не, бес, хайр, хайр, ҷои талбидагӣ неста. Агар секрет, секрет ай, бародар, ҷавоб метӣ ё не? Ҷавоб додесам ку. Салом алейкум. Чия, сағир пағир доран ҳама? Э бача, ман сағир намефурӯшам. Агар он Сағира, сағира нагам. Сағир, сағир. Сағир уно як Охи, ҳама ҳайвон аст, ку қив қив мекунад. Гӯшти сағир пурсидесиям, руғани сағир пурсидесиям. Руғани сағир мера ай дарвоза. Ака, чӣ се ё мегӯӣ? чор одам шуд, мея кафед, мепурсӣ, шумо панҷ порт казанкабоб заказ кардам, ахир ҳамо одам намия. Охи, намедонам кия омада, панҷ порт казанкабоб заказ кардам, инҷа тайёр истодага. Саломат бошӣ. Одами дуромадагиро ҳамина пурсидеса. Пул надорам, майле, биёр, биё, бародар, биё. Ҳамин одаме нависонда, ки пул надорам, миём казанкабоб. Майле, бародарҷон, хе биё, хе биё, як казанкабоб ба ҳама чизаш айман, биё. Яке гайман. Бародар, пешравӣ барояд мад роӣ кунанд, бугӯ. Чӣ? Соли чанд хизмат кардай? Манам хизмат кардагим, бира. Соли 2019 рафтам, соли 2021 омадам. Эй бародар, ман соли 2012 рафтагим, 2014 омадагим. Салому алайкум, бугӯ, ака Эркин Файзлоев. Э, не, охи, Суҳайл Аслидинов қатъи ами Эркин некем. Ту чанд як бор навис, бародар, намешиносум Эркина. Ман я Эркина медонам, Эркин Ибрагимов, ҳамсоямона. Брат, то кая кортун? То соат 12 як шава. Салом, ай бачаҳои Ҷалолиддин Балхӣ, зинда ва сағир. Дар Тавилдара лав зада хинак мешавад. Зинда, ай дарвоз, ай дараи Висхарф меёвӣ. Акаи шери нар, зинда бошӣ, саломат бош. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ай як гӯспанд сели чанд сума, ака? Як гӯспанд сели чанд сума? Хай, бизанш, килош 750 сум. Не, агар сели биёранд, чанд мемед шумо? Сели ам хия. Сели 750 сум килоша. Биёран, хоб, бихаран. Не, бихаран. Бихаран, килош 750 сум. Чанд кило мебояд? Ай 20 кило болай. Ака, дар куҷои кафе? Салому алайкум. Руғани сағир мурғо тозаш, як шишачаи Пенсилин 50 сум. Тозаша ма харидем, гарани бад фоида кард. Ӯ дар чӣ фоида дора, ака Исмоил? Зинда бошӣ, зинда бошӣ, ҳазор, ака Исмоил. Сози хуби ёд кардем. Э, зинда бошӣ, Маҳмудҷон Шарипов. Ховуш бурдеса чи? Не, бедорум, бародарҷон. Ҳаминҷо ман Шамси Девам, ака. Кадом Шамси Дев? Шамси Дева, Дев, Дев. Шамси. Шамси Дева, Дев, Дев. Дода Али. Ман мирдам, Шамс. Ту итада эфиро биромадеси. Ке, биёйҷа, бародар, номрои Исмоила. Хайр. Шамси Дева, Дев, Дев. Ака. Донишгоҳи миллии факултаи химия, не, Донишгоҳи миллии факултаи биология хондагӣ ман. Симиган ба пеш, зинда бошӣ. Беҳад одами дилпоки, Худованд аиқа бисёр бита. Ака Исмоил, зинда. Хос ҳарду дута, ҳози ҳарду дута. Ман 2010 дохил шудам, хориҷ шудам, рафтам, омадам Россия, як сол 2 моҳ гаштам, рафтам, капитан хизмат бурдам. Ман 2 сол хизмат кардам, баъди хизмат омадам, бо 2014 бо дохил шудам, бо 2014 дохил шудам баъди. Не, оли бурдан Ҷазира. Не, соли 2010 ҳам Ҷазира. Пеш дар ин пишти чӣ буд? Зелён, пеш зелён, рӯ парои чӣ буд? Факултети мо военный кафедра буд. Исмоил Шодибека табрик кун. Исмоил чо кара, Шодибек бародар? Акбар Акбаров чӣ ба табрик шуд? Дарвозӣ айзинг мешава? Бале, айзинг мешава. Казан, бале, бародар. Исмоил Шодибека табрик кун. Исмоил чӣ табрик кунам, бародар? Шодибек чо карай? Чӣ хеле, брат Исмоил? Алҳамдулилло, меша. Қарздор шудем. Хе, биё, ҳози биё, Шамс. Хе, ҳози биё, мардакам лавзмда месм. Хе, биё, ман мирдам. Тита дар эфиро биромадӣ, да эфиро бо ба ҳар номи бегона. Исмоил Шодибек, мо бо Эрдаган дорем, гуфта ҳаррас кара мегардем. Ака сағирда Қашқардор. Исмоил Шодибека табрик кун. Шодибек чӣ кор кард? Собзи хуби ҳамшар, алҳамдулилло. А ты кто по национальности, ака? Билет ба охирои феврала я ясу чанд сума, ака Исмоил? Ай кадом шаҳр, бародар? Салом алейкум, ака. Бачаҳои Қурған салом дӯстан. Саломат бошанд, бачаҳои Қурғонтеппара салом расонем. Исмоил чӣ хеле? Алҳамдулилло, Абу Муслим, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Ворис Раҳимзода, ака Исмоил, чӣ хеле сози? Алҳамдулилло, бародар Исмоил, ба пеш, саломат бошӣ. Дар воспаление дар касалиҳои шиш мефаҳмидам. Исмоил, мо аз Москва биёем пеши, тоқита подарка мекунӣ? Не, тоқима дар ягон кас подарка намекунам. Супер, саломат бошӣ. Исмоил Шодибека табрик. Чо карай Шодибек, охи, чӣ кор карай? Хай, муборак шава, Шодибек. Чӣ қати охи табрикш кунам? Акция кай меша? Бо акция то рӯзи ҷумъара давом дора, бародарои азиз. То рӯзи ҷумъара аксияи казанкабоби 250 сума идома дорад. Ака Исмоил, чандсолаи? 30 сола. Исмоил, шинохти мара? Не, рости, Абу Муслим, нашинохтам. Акаи Рустама салом гӯ. Акаи Рустам, салому гисем. Понятно. Ваҳдат, Ваҳдат, зинда бошӣ. Ай Куло, Питер, зинда боша. А где ты живёшь? Санкт Петербург. Значит, шогирдои Мирзораҳимови? Бале, шогирдои Мирзораҳимовам. Уренгой, аз бачаҳои Масчо. О, салом аз Нови Уренгой, зинда боше, бачаҳои Масчо. Мардуми Масчо, зинда бошен, ҳа. Хизмат кардам. Масчода не, Масчода хизмат накардам, ай Масчо як ҳамкурс дорам. Ту баъди хизмат бо мактаба давом О, баъди хизмат донишгоҳро тамом давом додам. буд кари? О, дар давоми донишгоҳ дар муаллимӣ кор кардагим, мактаби Ту бо чор. муаллимам кор кардаст? Муаллими чорда кор, мактаби чорда кор Ту дар кардагим. ҳамин 30 сол ҳама О, мирос бахт. кари? Мактаби чорда кор кардагим, гӯш ки, мана мактаби чорда муаллим будам, чорини пеши Ашан айку, бари Ашан ҳамуҷо. Фаҳмем. 43, мактаби 43 меган, сау тараф 101 ай, чиз, Самандар айку, ресторани Самандар, анаму тарафда, уҷада муаллимӣ кор кардагим. Дар факултети худмон муаллим набудам. Через. Хеле Шуримурӣ. Экзамен пэкзамену шуримурӣ ҳамун Шуримурӣ. факултет ҳама дар дасти ман будам. Бояд боша аз студенти шуримурӣ, конкур, ҳамун шуримурӣ, ҳамун факултет ҳамаш дар ман буд. Ба худо, сезони экзамену рейтингу ҳам хелда рӯзешда то 700, 800, то 1000, 2000 сомон кор мекардам рӯзешда. Э, нагла, ҳама медонам, кор мекардам, чӣ кун, кор мекардам. Ана баъди вай бо биромадам донишгоҳро, вақте ки буд кардам. Ай саводат кор мекардӣ? Ай донишгоҳро ба саводи бад будам, экзаменошонро мегирифтам, медодам. Салом алейкум, сози, бародар, хубӣ? Ба гӯш куҷура, баъди вай рафтам дар мактаби. О, панҷта, о, на тайёра, чанд даҳ одама шуд, пурсидесем, мегӯм: «Шумо заказ кардаги?» Меган: «Не, на тайёра». О, амина баъд ҷурат, баъди вай рафтам дар мактаби қишлоқ. Ман квота қати дохил шуда будам. Охи ман як проблема кардам, мана хориҷ карда будам. Хеле айрӯи саводум не, ман ба худо саводум зур буда, канав калам камтар чиштаю қадас, ҳолиам хуб буд. Хаби, як савол додам. Мардак. Не, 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 савол. Як саволи. Намедонам, яке қавода мехалам. Як саволи. Не, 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 гӯш кун. Оддӣ. Не, саволам нате, гӯш кун. Баъд баъди мактаб рафтам дар мактаби қишлоқмон, як соли дига муаллимӣ кардам. Баъд як сол наши дига боомадам. Хаби, як савол додам, мардак, ва як плюс як зарби як чанд мешавад? Ака, ҳами Не, мардак, Ҳа? ин саволро ҷавоб да. Ду, як плюс як зарби як. Як як плюс як, як ҷамъ як ду меша. Ду, математически ҷавобаш ду меша. Ки саросева. Ду, не, не, як аввал зарба иса, як кара як, як, як ҷамъ як ду. Ха, ҳафт кар ҳашт? Хе, биё сарава. Не, ҳафт кар ҳашт. Намедонам, ака, ҳамин бародара тиҷира аки. Э, бародар Қурбонмурод, ё худои худмона гӯем, кору бори худмона бин. Бародар Қурбонмурод Ёқубов, садқаи ному чами қаноми хушрӯ дорӣ, барада гуфта гаштай, Усмон гуфта гаштай. Бародар, биё, ҳами чо мекунӣ? Во насиҳати моро гӯшам намекунанд, во ба насиҳати мо муҳтоҷам нестанд. Бо ҳастай одамое ки вора насиҳат кунаву. Биё, чо мекунӣ? Ҳами биё, гапи худмона занем. Гапҳои ҳами дар эфири ман безор кардем. Қатъиян барадаву Усмон ҳама медроям, фақат барада Усмон, барада Усмон. Охи ман қатъи оё кор накунам, ҳамкорум набошам. Акай, ҳоли авваёра пурс: «Исмоила мешиносе?» Гу: «Намедонам, намешиносам». Мана сози хуб, яка Исмоил. Ака, Ҳоҷи Рустам қарздор шуд, казанкабоб. Аки Ҳоҷи Рустам, ака, ҳамин барадара тиҷира қатъи аки Усмон як хуб буд, када нависондаи одам. Ака Исмоил дар вақтш беходӣ хориҷ намекардан. Рост мегӣ, Далер Назиров, рост мегӣ. Ака Исмоил, брат, штрафи метрора наспорӣ, ягон проблема мекунам, 5000 айку. Ака, я интерес мекай, рости ина документ кунакора пурсидам дар кора. Исмоил, билет чанд сума якуми марда? Билет ай кадом шаҳр охи, Анас, ай кадом шаҳр, кадом спец, зоолог ё ботаник ё физраст? Биологияи общий хондагӣ ман. Хуш омадӣ, бародар. Ман биологияи общий хондагиму, баъд спецум не, дендрологум, дендролог буд карагим, спецум дендролог буд. Галина Наҷмиддиновра донед, нанаму кафедра қатъиаму будам, дар аму ҷо хонда, муаллимам авай буд. Ба мардуми ҳушёр салом бугӯ. Ҳушёрӣ салом. Кия иқа саволат мете? Я бародара, братан, я аппаратис бадбахти, любимая мама рабин бадбахт чӣ нависонда? Гап нест, ака, бахшиш, зинда бошӣ. Ака, чойҷӯшонака чандӣ мефурӯхтӣ вақт шуда? Ӯ ҷаҳат дар бораи ҳамин чойҷӯшонак, ҳамун чойҷӯшонаке ки буд, ҳамун ҷалабак, ман инҷа гуфтагим, 800 долларда задам. Ин мардуми худмон чим чӣ фикр кардем? Ман 800 долларда қариб 500, 600-та зиёд зада будам, овара будам, оварам, дар қишлоқ фурӯхтум, дар ваъда, дар қишлоқҳо мефурӯхтум, 40 суми, 45 сомонӣ донаша. Ака Исмоил, те муаллими варзиши? Не, ман Санкт Петербург, Санкт Петербург да. Ман муаллими биология будам. Акаҷон, пӯсти қутос ай куҷоё? Намедонам, ростига. Акай, ҳашт чанд мешава? Акай, салом алейкум. Акай Исмоил, сози, бародар, раҳмат барои скидкаи қазанҳо, зинда бошӣ. Акай Исмоил, ту муаллими варзиши? Не, муаллими варзиши Санкт Петербург. Шодибека табрик кун, брат, объекти нав гирифтааст. Кадом Шодибека мега? И объекти нав гирифта мега, табрикш ки. Тавба кард. Қурутобхонада гап нест, саломат бошӣ. Хоб, ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Акай Бобоҷон, 88, чӣ ҳол дорӣ? Хуби, созӣ, саломатиёт хуба, акай? Ака Исмоил, гӯшти буқа дорӣ? Бале, гӯшти буқа дорам. Шуд, кадом Шодибек? Акбар Акбаров, кадом Шодибек? Ссылка партофтум, ака Шодибек. Брат, объекти нав гирифтааст. Қурутоб ва гап нест, ака, саломат бошӣ. Душанбе, Самара, 22 феврал. Салому алейкум ва баракату. Зинда бошӣ, ака. Салому алейкум, акай Бобоҷон, сози, хубӣ? Қурутобхона Исмоил чӣ кард? Завтра ман овози хитана. Хӯрдаем, алҳамдулиллоҳ. Дар байн вақте ки занг мезанам, овоза намеша фаҳмида. Бе ман ба телефон дуром кани, дар эфир чӣ мегӣ? Хуб ҳастӣ, тенҷӣ? Хӯрдаем ура. Оли, ман намефаҳмам, оли гап беҳуда гап назан, беоли. Инҷа бе ман инҷа дуром кани, чӣ гуфтеси худо? Кани гап зан. Акай Бобоҷон, овозум омодаест? Кани гап зан. Бо мо хеле ҳилаҳоро ҳам дорем. Телефони ман да овоз омодаест, хеле биромадам, хеле гӯш дорам. Мондаҳои ҷомакунӣ. Юлдашем. Ҳашт кара панҷ чанд? Э, ту деке карат карат мана савол додасӣ, кор надора дига. Мушкила мегирем я. О, банка кабиё, ба он кабутар. Исмоил бо сози, тенҷи? Салому алайкум. Сози, акай Бобоҷон, хуби, тенҷи? О, шукр, алҳамдулиллоҳ. Мюшо ба вай кабутар. Раҳмат, состен. Шукр, шукр. Коро чӣ хела, ҳама хуба? Алҳамдулиллоҳ, хош, шукр, алҳамдулиллоҳ, майда майда. Ҳамиҷа ҳиҷома карда гаштем. Коро хуба? Иншаллоҳ. Ай, ошхона кӣ овардагиян, Исмоил? Инҷа гаштем, Исмоил, пеши медем. О, хош. Аз яки групповой га занг заясан, як лаҳза. Ҳозир медурам. Дар куҷоя? Дар Москва. Хоб, ҳиҷома дар куҷоя? Дар Москва, бародар. Салому алейкум. Се кара панҷ чанда, ака Исмоил? Э, ту некем, ба худо. Оли карата ним хе чашма мепӯшум, то карати 200 гав мезанам. Чӣ гуфтесе шумо? Исмоил ай хӯрдана дам кардӣ нестай одам. Исмоил, эҳтиёт кун. Исмоил, эҳтиёт. Повар дар кор нест? Не, ака, дорум поварон, поварои зурам, ба худо, Москва ред рафтсай. Бародаро, эҳтиёт кунед. Эй, бародаро, биёен, гапи худмона занем. Чӣ ҳол дорем дига? Эй, се кара панҷ 15, ҳашт кара панҷ 40. Бо чира гум аз шумо гишайда? Маълим 10 сол хондум, бас набуд, ма бо ту дарс додеси. Ман даври мактабида зада буд. Кия ин Комрон Исмоилов? И Комрон ҷиянам боша. Салом алейкум. Ҳиҷома Питерда нест? Ҳастай, бародар, ҳиҷома ина Питерда. Ҳиҷома Исмоил, метро Приморский, Железноводская, 68. Зурми, алҳамдулилло, мешава. Аммо худира зан ки бегона тарса меган ку, ам хеле. Исмоил, кам бухӯр, гап нест. Соз кад буромад. Э, бародаро, биёед, чақчақ хидмона кунем, ака. Салом алейкум, созем, бародаро, хубен, тинҷем? Чӣ ба намехоҳам? Не, не то. Ака Исмоил, адреси кафера биген. Адреси кафе: метро Приморская, Железноводская, 68. 1800, 200 карана. Кори дига надорӣ? Не, надорам кори дига. Э, ҳамин номра гир, илтимос, ака, ҳамин номра сохранить ки: 952 245 96 24. Ҳамин номра сохранить ки. Ҳамин одам касе ҳаста, я 10 карат занг зад. 952 245 96 24. Номи ту Ҷунайда? Бале, ном Ҷунайда, бародара. Рамазон Рабиев, саломат бошӣ. Гуфтӣ бо ту, эй, ту бекори, басш кун. Салоҳ 01, бира гум шав, охи, намефорад. Чӣ дуромадӣ, тамошо дорӣ, охи? Басш кун, басш кун. Ютуб хони отатай, охи. Падай ту иҷозат гирем, дуроем бо дуруни ютуби худмон. А киштагӣ гуфт? Эй. Ҳа? Овозаи шотон то чин омада. Иҷома бо қуртоб маза дора. Зинда Чикаго. Салому алейкум, здорово. Салому алейкум, Исмоилҷон, аз бачаҳои рои нав пеши вагон. Намедонам иҷа ки ҷое. Инамиҷа ма дар пешам як бокал чой, комментҳои бемаъниро сарф кун. Шӯҳрати Гулнурод, зинда бошӣ. Барои духтар зада будем. Комрон Исмоилов, тирам некем, аки даёдат мегирӣ, месси зада будам. Хуб кардам, охи, задам, ина одам шуди идамиру кор. Кадом маълим намезадай, охи? Салом, бародар бошӣ, ака Исмоил, саломат бошӣ, ака. Дар ошхонат оталаи сафедак ҳастай? Саҳар биём. О, оталаи сафедак заказ кин, мекунем. Суету наводить шол. Салом от православных. Салом алейкум. Успокойся, успокойно шавака. Исмоил, буху бугар ту зуд. Исмоил, бо кия ҷанг кардосӣ? Ака, пусти қутос мефурӯше? Не, пусти қутос надонем. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Мана, марҳамат, биёедтон, дӯстони азиз. Қурутов, мана қурутова, ана қурутов, мана қурутов ҷуда. Марҳамат кинен, биёин, даи шави қурутов мехӯрем. Бачам, шумо мераса, даи шави қурутов мехӯрем. Мана, марҳамат, ҳама чимон авай мекунад. Манам, бародаро, биёин, марҳамат, дӯстои азиз. Қурутов, қурутоби Исмоил дар кафеи Исмоил. И камери қафоша чӣ хеле мемонди, бо истол медидӣ. Эй, ман дар прямой эфир чида бикушам? Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салом алейкум, Исмоилҷон, аз рои акаи Исмоил қатъи ҳаму бар. Хеле ғайрам. Зинда боши. Ассалом, бобо. Ва алейкум ассалом, бародар. Кадом шаҳр рандаи? Шаҳри Санкт Петербург. Ака, пусти хитос не, е пусти хитос надорем, бародари азиз. Дар киҷо? Ва алейкум ассалом. Дар чойхона карсӯз дорӣ, ака? Не, надорам. Салом, шери нар, ба пеш. Асад Асоев, не, шумоени хеле. Асад Асоев, гум шава инҷа, бадбахти муханнас. Сози хуби, ака? Ҳама соз, алҳамдулилло, меша. Ҳодиса ТВ, зодамча, салом, салом алейкум. Нонпалав дорӣ, ака? Не, бақача, ба пеш, шогирд. Зинда боша. Александр Пушкин кӣ боша ин? Эфирда лангариро бидрор. Исмоил, гӯшти асп дорӣ? Не, гӯшти асп надорам. Иштиҳои э оши ҷонтон шава, саломат бошем. Чия номи канала? Скажи адрес, скажи. Санкт Петербург, метро Приморский. Адреса парто мерем, акай Ҷинаидло. Санкт Петербург, метро Приморская. Нонпалав дорӣ? Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи. Ой, ой, бо лаззат. Зинда даҳанам об кушкоид, ош шава, бизанем. Дар эфир дар ютуб на чоғ зунук тагир, боз суруд накунанд. Беадаб, иҷа хонаи отат неста ки ҷо. Хай, хонаи оти та ягане, охи ман медонам, хонаи оти ман нест, хонаи отата ягане ки ту дуромадӣ бо эфирди хелию хели. Ту ки? Салоҳ 01 садки номи Салоҳ шавӣ, бадбахти лаин. Ту дар комментариҳои манам бисёр гапҳои безеб нависондагӣ, ҳақоратҳои безебам карагӣ. Туро ман шинохтам. Ту оқи падар ай пеши ман биё, дар рӯ динами қадар шапалоқ мефурорам. Хутикак ҷӯш дорем, зада хутикак ҷӯшӣ доре. Ка ба маззаи нишон нате, ака, дилам сус шуд. Пала Исмоилҷон, худо нигаҳбонат боша, блогери дастони. Саломат бошем, бародарои азиз. Где я? Бақача, ба пеш, шеринаи бародар. Акай Нуралӣ, бачаи. Салом алейкум. Биё, ҳами кира, Паншер Шерифа удалить кунем. Паншер Шериф париди рафти. Паншер Шерифа времене то пага бегара удалить, то пага бегара комментария нависонда наметавонӣ, ки комментариёт бемаънаи бадай. Чим чизи қитос дорем, фалон дорем, як бор нависӣ, басай. Салом алейкум, барори кор татият, омин. Гӯшти аз шумо Саъдие? Не, ман Исмоил. Не, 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 Исмоил. Салом, ака Исмоил, сози? Алҳамдулилло. Саидзода Зиёвиддин, ака, худа дар куҷои озӣ? Дар шаҳри Санкт Петербург. Ассалому алейкум, акаҷон. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Номи канал. Исмоил, нархи гӯшта мегуфтӣ, чанд пул? Нархи гӯшт ай 500 боло сар меша, мерам хел якташа делнав, грудинкаш дига нархаю, ваиш дига нарха, инаш чим хеле тонкий краю, толстый краю ҳам хеле дорад. Салом, айноми бачаҳои Данғара, ака, ба пеш. Зинда бош, Исмат. Исмаил, братан, нервы чит накун. Не, нервы не, охи ҳама вай бичине, вай одам бисёр ахортой безеб карага чандборо. Ай ба эй мардум, мо тоҷикем, зинда, аҳамият натем, аҳамиятш наметем, бомедро аҳамиятш наметем, бо аҳамият нате. Зинда бошӣ. Хоб, салом алейкум. Одамшинос буди, лангарӣ таърифгирӣ мекардӣ, Оллоҳ ба амонат. Лангария тарафгирӣ мекардӣ, Оллоҳ ба амонат. Аҳамият нате, омин. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракат. Омин, омин. Салом, айноми бохшу бачаҳои Ёвон. Исмоил, мерем, иншалло. Биёен, ҳатман биёен. Ака, кор хуб, корот хуб, алҳамдулилла, меша. Я байт бугӯ, акаи Фаррух мехонам. Ман Фаррух ном надорам, ман айотада калон. Ақл дакай, фаҳмидӣ? Как что ман ба ақл отаи ту мешавам, отагу манам, фаҳмидӣ? Тала намедонам, охи накарем, мегом буро талаш. Исмоилҷон, тура каса лишний гап мезана, бачаҳои эфир аз саф. Амирҷон, ҳақорат накард. Салом алейкум, братан. Ва алейкум ассалом, акаи Ҷинаидло. Марам ҳар чӣ нависонам, маро удалить мекунӣ. Комрон Исмоилов, ту ҷияни ҷиян. Коврола дар даври мактабиш зада будум, эфир дрода дастамина зада будум, ба сару Содиқ овара буд ку. Ту айда буди, а зада будум, ша нав да эфир дромада. Исмоил, чӣ ба дурӯғ гуфтӣ? Ҷалабака 800 доллар гуфт. Э, бародар, ман 800 доллар да харидам, овардам, қариб 500, 600 дона буд. Овардам, 40 сими, 45 сими фурӯхтумша. Мегум, 50, 60, чанд литраш буд, ихе майдатараш буд, калонаш буд. Шумо як чира и қаракша диден, як минут як гапое мегӯ. 800 доллар да як дона не, 500, 600 дона зиёд овара будам ман, қариб 1000 дона буд. Ман ду се бор оварагим, да ёдам нест чанд дона буд. Ман бисёр фурӯхтагим авае. Салом алейкум, ака Исмоил. Во алейк, ака. Тоқита гап надорам, зинда бошӣ, брат. Привет. За что не уважаешь Россию, запомни, бумеранг. Исмоил, ош шавад ин умрат. Саломат бошӣ. Ду кара ду ҷамъи нол, ду кара ду ду, ду кара ду чор, ҷамъи нол, чор ҷамъи нол нол, чор, чор меша ҷавобош. Короче, чанд мешава, Исмоил? Чор. Ҷазакаллоҳу хайран, омин. Ягон ҷо оши бепул нест, бирем охир. Ором, гапҳо бемаъне наген, тарбияи мара вайрон накунед. Шӯҳрати Гулмурод, Шӯҳрати Гулмурод айсада. Ором, гапҳои бемаъне наген, тарбияи мара вайрон накунед. Салом, ака Исмоил. Қатиам Самандар, басай, бародар, як бор нависонди, бародар, басай. Ҳозир одами туғрӣ намонда, ака, парво накун. Ака, фаҳмо, фаҳмо. Охир зинда бошӣ, саломат бошӣ. Чия, ҷалабак, чойҷӯшонак. Салом, ва алайкум ассалом. Ман одамча нестам, Ҳодиса ТВ. Ат бару дарозим ҳамаш як гайчи, хеле одамча. Ҳишматов Тошмат, салом. Ва алайкум ассалом раҳмат. Салом алейкум, Санкт Петербург дар куҷои ҷои хонатон, бародар? Дар метро Приморский, Железноводский 68. Ака, ови тухбирён дорӣ? Э, и акаҳоро заказшона наварӣ? Чӣ буд заказтон, ака? Шурбо гарм шава, охи. Шурбо бикет. Казано шумо. Гӯша, охи. Хай, бугу, один казан кабоб сабой бугу, тамом. Салом, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Муъминобод, баракӣ бугу, ака, якбор баракӣ. Исмоил, мо ҷанобака намедонам, нишон медодӣ, хуб мешуд. Пагоҳ як видеоша мепартом, зиқ нашед. Акаи Ҷинаилло, ҳамида чӣ фоида мегирем? Чида чӣ фоида мегирем, ака? Чӣ акция дорӣ? Акцияи казанкабоб 250 рубли. Аллоҳ ҳидоят бита, омин. Ака, дар бораи дивиден ҷалаба гапзани. Ха, вай, рости гап, тифали тоҷикӣ айда гӯем, фаҳмидӣ? Бисёр хуб айда. Ҳами тӯи маъракот дар даста, ҳами тӯи маъракаҳои хона даку рӯи печка. Як гала шикоф буромада, бирисрафти. Яке чанд та шикоф буромада буд, рост мегӣ. Ба ӯ шикофаро бивӣ. Не, ба худо, бивӣ, чӣ коре кард ва дигар вообще ов намебурорам. Дуруншонда чи хуму хуму чира якҷоя кард, ов кард, чӣ кард, сос кард, дига намечи. Ҳами тӯю маърака да бовар ки чизи беҳтарин буда ва ҳам чиз ай самовара чоя тез меҷӯшам. Ака, дар бораи дивижен ҷалба. Ман ай Муъминобод, рости гап, ва ёра зада овара будам, овардам, неке чанд таш ба шикоф буромаду. Овардам, дар қишлоқҳои худмон, ҳамсоя қишлоқҳо монда. Умуман чандин қишлоқҳои ҳам ваъда даву хешу тавору мардуми ҳаму гирду бано да фурӯхтумша. 45 сими, 40 сими ҳам хеле фурӯхта будам, 50 сими ҳам хел. Салом, бародар, худованд нигаҳ дорад шуморо. Ба ӯ давре ки ман 800 доллар ваёро гирифтам, ӯ вақт доллар нархаш паст буд охи. Ӯ вақт доллар нархаш паст буд, вақт доллару қадр надошт, ҳоли доллари ба қадр шудага. Салом, бародар, худованд нигаҳдор шумо, куҷо бошам. Бобои Лангари Исмоил ба пеш ҳамеша, бародар. Аз салом аз ман бачаҳои райони Совет. Саломат бошӣ. Мардуми Тавилдара, салом. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракату. Салом алейкум аз Нижний Новгород, Исмоил бародар, зинда боша. Э, бача, одамча, я духтара гуфта. Охи, духтара гуфтеси, дар иҷа чӣ мекова духтари ту мегуфтаги охи? Шапка прикольная. Это не шапка, ҳамин эфирда мегум. Комрон Исмоилов, а эфирда, и эфир фоидаи зур дора, Комрон. Салом алейкум, нархи казанкабоб бе акция чанд рублай? Бе акция нархи казанкабоб худаш тоқа 350 рублай, қатъи нон, чой ҳамаш 450 рубл мешавад, 400, 450 рубл. Ака, ҳар рӯз прямой мекунӣ, пагоҳ видеоша парто. Гап нест, пагоҳ видеоша мепартом. Ака, ман ай Туркия тамошо дорум. Машааллоҳ, зинда бошӣ. Ягонта музики туёна бихон. Ман ҳофиз нестам. Ҳами ҷалабак чӣ шид? Ҳичи, ака, ягон ҷода костоправ намедонӣ? Не, ростига, брат, нашод барадаи Ибрагим Имронов. Биё, гапҳои чахчахои худмона кунем, бародар. Ман подавон набошем, охи, ай қафои бузу гӯспанд гардам, чӣ фоида дорад? Имрӯз казанкабоба задем, лекин гап нест. Саломат бошӣ, зинда бошӣ, Исмоил бародар. Я мурға шағола эътибор натен, мурғиша мекуна. Худованд аз шумо розӣ боша ҳамеша, бародар. Исмоил дигар тоқит ку, инем тоқиаву тоқим ай ки буд бур, ҳами ҳақорат мекунанд эфирда. Иха яки ҳақората гӯи, бародар, бисёр мекунанд. Ҳами иссорира чӣ ба ваҳдатиё бад мебинам. Мо ягон тамон ваҳдатиё, ягон чи маҳалбозӣ нест. Мо ҳамамон, иншаалло, ай Тоҷикистонем, маҳалбозӣ нест дар байни мо, гап нест. Бошӣ, зинда бошӣ. Мардуми Ҳисору дигаву дига ҷо ҳама барои мо бародаранд. Шигмадим узбекчаязон чӣ мегӯӣ? Иван Иванов намедонам. Тоҷиддин Моманд Тугур чӣ мегӯям? Чӣ забоно инама? Шо чансима, чӣ шансима, шош чӣ боша? Ака Насиб, бо кай қати Шаҳлои Гулхоҷа баромад мекунӣ? Намекунам дига, бародарҷон. Ту ай ҷои эшони Нуриддин ҷони бобош? Не, не, ман аз деҳаи Симиганҷам. Симиганҷӣ шери наран, акаҷон. Зинда бошӣ, бародар. Дарова, про что рассказываешь? Ҳичи, ҳамихе гап зесем, суҳбат дорем. Кадом сол ҷалаба харид? 2014 буд. Ай Туркия чизи бор дар корай роӣ мекунам. А Боби, Боби, Исмоил, сози тенҷи, дар рушод садқа, дар буртод садқа. Зинда бошӣ, Саид Бобоев, ҳазор раҳмат. Чӣ гап, чӣ гапай? Ҳа, ҳеч, ҳам суҳбат. Ош чанд сум? Ош 350, 300 сум, нима нима. Акаҷон, Рико қати шумо кор мекунад? Рико ки ай? Рамазон Шонаков? Не, Рико қати мо кор намекунад. Рикош кӣ бошад? Марҳамат карда биёедтон, мардум, Қурутоб. Ҳоҷӣ, ҳоҷӣ, ҷиҳан таку биёя. Э, короче, ина камери пеш мега. Спокойно гап зан, қатит спокойно гап зайсам. Тира ақлит ранги кӯдакҳои, аҳамият додум ме. Ту мана насанҷ, ту мана насанҷ, сало. Ту бура худта бисанҷ. Я дили сиёи, я хеле боҳона накун. Ман тира санҷидам ку, гуфтам. Э, гум ша инҷа, ту ба мана бо маълимаи санҷидан шудӣ. Чор никне салоҳра даф шаваравай, чанд рӯз пеш сари мана вайрон карда буда эфиро. Баъд он сагое ки пишти экран дар комментариҳо менависам, он сагои. Бале. Кадом кафе, ака? Кафеи Исмоил. Подписаться карди, Рамазон ё чӣ? Кадом Рамазона мега? Мо офтоба мегӯем. Ҷалабаки гуфтагитона ҷои аловию ҷалабак бисёр хуб мешавад. Бале. Исмоил Боби қанд дар деҳаи шумо зиндагӣ мекунад? Не, не, вай ай деҳаи мо нест, вай вообще дига. Ин таом номаш чи? Номаш Қурутоб. Салом алейкум, ака, илтимос, занги мара ҷавоб де. Занг ҳамун 952 айтай лабака. Комрон всегда барои авлодо бепулай, барои хештаворо бепулай. Ман дар шаҳри Санкт Петербург, метро Приморская. Гӯштош кисалаи бадбахтая. Гӯшти казана? Не. Гӯшти казан бояд добавить кард ки дуксо. Кисалаи бадбахта. Я қуртоб зиёд кай, қуртоб, қуртон зур шуда. Не, зур омада. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Кай қати қуртоб ҷона ки зур мешавад. Так ҷо будем, аша парои тоҷикӣ хӯрда мегӯ. Ба хони яки сафар будем, ба худо, хӯрдему. Не ки ман ҳамин қуртои ту мегирам, як тика ҷура. Як тика мегирам. Хуш омадӣ, бародарҷон. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Действительно ба маза омада. Акай Рустам гуна мехӯрам. На бар ҳар скол то мо хӯрем мехӯр. Акай Рустам. Қуртоб намехӯри гу. Файруз. Эваям ранг на серай бахудо. Мо иними ҳозира хӯрдем омадем. Ман бир хӯр ман чашидам бачаҷон бир хӯр. Зури бад омада. Қуртоб мехӯред? Намехӯред? Бахудо қуртоби гузала. Ами қай серем нав хона як сафар рафтем як қуртоби ами табақи калон қуртоби. Чуа? Чуа хадем? Чӣ гуфтем? Ам ту наиста будӣ? Ам дафъа бо барои ту дар пиёла чакаварам бисёртар овардам ки гуфтем бо мавза. Ака салом алейкум, прямой гап зада меша шумо қати? Бале мешавад. Мерем яке худо насиб карда бошад. Гап нест. Ман ҳозир гурусна як одама ждат дорум. Тура мебинам гашта бо гуруснагӣ авҷ мегирад. То хона рафтана желудка гурдамо мехӯрад. Вай ҳаҷкунӣ рафта ё бигалабшинӣ? Исмоил Матш. Салом бародари мусалмон, метавонӣ як эфир кунӣ ояти Қуръон ном? Охе Ютуб удалить мекунад. Бале метавонам монда оне ки агар ки ай магнитофон монам иними овози дига одама авторский мезана мегира удалить ш мекунам. Диловар Аслонов саломат бошӣ. Исмоил маишат зур ку? Бале. Зинда бошӣ. Салом алейкум ба пеш. Ва алейкум баъдсалом Фаридун Махсумов. Чуа? Зура. Чуа алиш мекунӣ? На калиш ман омӯхта шудагӣ ман вайда. Чанд сол шудам музикаи дар телефонам. Ҳоле ҳамин занг зад ранги ҳамун музики ман буд. Эй беадаб, хушрӯ гап зан, ба сар танаён бо корот безеб шавад, ҷавоб наметӣ ё беақл шудӣ. Ҳеҷ мега ба сар танаён мега корот безеб шавад. Биё корои мана безеб кӯ. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Салом ака Исмоил, ман биём Питер кор намегирем. Рости гап ҷои кор дорем аку некем. Салом алейкум ака, ош нашавад. Раҳмат. Ҷои кор дорему неке мутахассисш дар кора. Э ами тра чиз зур омадааст, ай ба хита реклама мекунӣ. Шах, ҳеҷ чиз зур наомада ма. Ту да ай бай додар. Ту да иними гап ай бай. Чӣ мекоӣ дар канали ман? Маъқулут нест надро тамошо накун. Чӣ ба ҳамун ҷода мана задем? Дар ёдум нест Комрон. Барои чӣ задум та? Оҳ, дар дилет гирифтӣ ами гапа ки гирифтӣ, а сиёҳдурун буд айта. Кия? Маълим будам. Я ҷиянам шогирдам буд. Навери амаки ма ҷиянам, бача амаки. Чӣ проблемае кара буд дар ёдум нест, рости гап зада будамаш. Чанд сол гузаштай ҳавай дар дилшай дар эфир савол додиса ки ҳамунҷа чӣ да мана зада будӣ? Бигӯ ки Дар ёд ами хадира мезанӣ ки дигарро Охи. тарса. Гуфта самуш намега. Я маълим доштем ку ин ай амраи барку беҳадабӣ мекард, меомад бегуноҳ моро мезо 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 мегуфтем охо маълим гап Ман амаки худам маълим будам, хеле буд, оли ман инора як бор як та задам. Амаким ба худо рӯзе набуд моро шаташаб намекард. Дига ким ки ҳамсинфон нарушение мекардам, ё қатори ё ман рост месидам, манам бегуноҳ лат мехӯрдам. Не ба худо мо ҳам хеле биям муаллимо меомад мегуфт ӯ гап зесаст, мегуфт Рустам чӣ ба гап мезанӣ? Хаф ҳамин устод дар барам шиштагӣ фурӯд гап зеста қафом як ду парта Рустам чӣ ба гап зедист? Салом ака Исмоил, зеби реклама дори акаи Тамом гӯшт. фаромӯшаш кард. Аки Исмоил зеби реклама дори акаи гӯштфурӯша гу буқачаҳоро чапа кардан гирад. На самом деле ҳам хештеса. Гулмурод Носиров, мара қабул мекунанд дар ҷои хитон? Дар чӣ кор? Помидорфурӯшиёта нақл кун. Френкен Каспрело, эй, помидорфурӯширо нагӯ, ака гуфтам, рӯтон сиёҳ, ҳамад як чоплусе. Ранги ту, Карим, Карим Раҳим, ими ранги ту. Бей свои, чужие боятся. Ёқубалӣ, салом, ба пеш, зинда боши, ҳазору аман. Салом алейкум, созе, тинҷе, салом, ответ, илтимос. Худтон чӣ кор мекунед? Ман ҳами ҷои кори худман ҳамиҷа. Исмоил, даври туда Ҳалимов буд замдекани заочникҳо? Бале, буд, баъд худо раҳматӣ, дар ҳамн даври студентӣ ман гузашта буд. Не, ака, дигарай, зинда бошем. Ака, савол дорум: миграционкама гум кардагим, теҷекӣ рафта метавонам? О, метонем. Ака, чӣ ба шуморо ягон кас гап зана, маълима меган? Маълима дар шумо чия, ака? Ман намедонам, бешӯхӣ, охи, маълима, маълимаам хеле мегӯям. Маълимара ин мардум маълимара гапи безеб фикр мекунанд. Бей своих, чтобы чужие, яъне гап нишондиҳанда. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Алҳамдулилло, мешава, соз. Хуни чор муҳоҷири бесавода хӯрдем. Охини худо чӣ мекоида ами канали ман? Карим Раҳим, канали ман чӣ да омадагӣ? Дар киҷо хун хӯри мана дидӣ? Ман ба тара ягон вампирам? Хуни кира хӯрдам? Нихуя як одам нависода, ки нихуя не понял, но интересно. Э, ки кадом рус айдмеда чӣ нависода? Э, нихуя не понял, но очень интересно. Хандида бо Исмоил. Ман Конибодомӣ, лайка биқа, лайка додам. Зина ман бекор вақтма дар ту сарф наметавонам. Вақта дар як касе тратить менам, ки стоиш бошад. Шумо одами хуб несте, худта ҳам барангиёта ҳам вош изо мекашанд, худшува нишон битиян, ай қафо чун чӣ гуфтан мегирам. Хай, вақта сарф накун, охи, буро рав. Вақта чӣ қати мо сарф кардеси? Ягоне шишта як соат шуд, эфири мана тамошо кардеси, меги ман вақт ма қати ту сарф намекунем. Охи, вақта қати ман сарф накунӣ, буро рав, охи. Не, бе паспорт намешавад, депорт намекунанд, ака, чин э? Не, ӯ миграционка қавай надора, аммо аэропорт метавонӣ вай шагири дубликатча ё ки рав ай любой ҳами ФМС рав, дубликатча мегирӣ. Ака, ҳами мора документиёмон полный буд шудагӣ буд, ТҶК омадем, агар Самара бирем, рафта метавонем? Ака, илтимос, ҷавоб диҳ. Рости гап, намедонам, охи, масъалаи документатсияро ман намефаҳмам, бачаҳо. Ассалому алайкум, сози, тинҷи, саломатиё хубанд? Ответ битӣ, илтимос. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Алҳамдулилло, хуб, алҳамдулилло, раҳмат. Салом аз номи шербачаҳои Фархор, зинда бошед. Ман мефаҳмам, акаҷон, зинда бошед, ҳазор аман. Аҷоиб мардум айда, охи, интересно набошад, та буро рав, ай паси кор. Исмоил, брат, лайк қабар бачаҳои Мавлоно. Саломат бошед, бародаро, саломат бошед, саломат бошед. Ман менеҷерам, ака. Зинда бошӣ, бародар менеҷер. Ака, шашлико хугӣ дорӣ? Астағфирилло, гӯи бурдо, чӣ гуфтӣ? Исмоил, бобои қанд мебиёд? Не, ман намедонам бобои қанд. Исмоил, ту дар Тиктоки, лайк чӣ хел монем? Намедонам, бовар ки е, ман дар Ютубум, дар Тикток не. Чува дурӯғ мегӣ? 7 минут шудай, мегӯм, ки ту одами хуб нестӣ, дурӯғгӯ. Исмоил, 1 соату 14 минут шудай, ки ман дар эфирам. Чӣ хеле 7 минут? 7 минут вақта чӣ вақти ман сарф кардасӣ? Раст ки ман стоит набошум, беақл бошум, одами беақл бошум, чӣ дақати беақлош мешиди гаозда? Ба гуфти худат, бира гум шав, рав ягон ҷои одамои, ба гуфти худат, одамои баақл ё тамошо кун. Охи, ҳамин маъқулут нест, Салоҳ. На асабои худта вайрон кун, на асабои мана. Буро гум шав, остак рав. Маъқулут нест, буро рав, ай паси корот. Ман туро ҳад зора накардам, кашталат нагирифтам, занҷир набастам, нагирифтам, наовардамат. Меги маъқул нест ё хай, маъқулат нест, ман мебахшӣ, ман зангир нестам, ки ту мана ман туда маъқул нашуда бошам, чӣ кунӣ? Гуфти ӯ гапо ки маъқул ҳаст нест, о вақти хостгорӣ меран, он вақт маъқул ҳаст нест меган. Девонай, ту манда маъқул нести, маъқул нестам, гум шав охи. Муртазо нест уча? Муртазо? Биё, ака. Да. Зафар Абдусамадов, зинда боши, Зафар. Исмоил, мо ранге ки ҳамкурсем. Суҳайл Аслиддин, кадом факултет хондагӣ? Қуртовои э бира гум шав, Ибодулло, бадбахти лаин. Ака, тарбия аввал аз падару модар, баъд аз муаллиму муаллима мегиранд. Блогерҳо бисёрш муаллима гуфта прикол мекунанд, мада сахт мерасад. Ака, модарам 40 сол муаллима буд. Аҳамият нате, зинда бош, Исмоил, ман рафтам. Панот ба Худо, рафтӣ, аки Рустам рафт. Аки Рустам, рафтӣ? Салоҳ, мара гӯш кун. Исмоил, гап нест, ошно, бихӯ, бигард, зинда бошӣ. Кадоми намефурата тамошо накун. Э, Фирӯз, ҳақорат накуда. Душанбе Самара, 22 феврал, билет чанд сумай? Ай Душанбе Самар как донат скину? Намедонам, донатш чи, ака. Э, ака, мардуми мо ҳам хелеан бенан, настроениятон соз бошад, бояд ки як гапи безеб ки вайрон кунанд. Рост мегӣ, сози, додар, алҳамдулилло, меша, раҳмат. Акаи Исмоилу ба хелиён чоршон мекунӣ. Апа, чакай руға пастай пати. Да, да, один хуту. Ака Исмоил ба хелиён. Ака Исмоил, дангича дорӣ? Не, дангича надорем. Ай Кулоб салом, додар. Мардуми Кулоб, Неъмат Қарабоӣ. Неъмат Қарабоӣ, ту ном наёфти, Қарабоӣ мондӣ ота баробар. Саломат бошӣ, мардуми Кулоб, зинда бошӣ. Ассалому алайкум, созӣ, ака, аҳамият зинда. Э, мардум ира авқотш ба хуга, астағфируллоҳ, ки э Ибодулло. Сак, ту беақлӣ, гап наёфтӣ, гап занӣ. Ана молодец, спокойно гап задестай. Диди, ма тура ақл нест, шонат медодам. Калонтарора гӯш кун, фоида мебинӣ. Ма бекор гап назадесам ранги ту. Салоҳ, бира гум ша инҷа, сагбача. Ка Исмоил, ай роҳатӣ нести худ? Не, ай санг ма ай Симиганҷам асабо ма инами Салоҳ вайрон кардиста. Чанд рӯз шуд, дастсӯзана ки сари ман задеси, Салоҳ. Ман ҳамина чор мекунам, ки вообще вайрони бад кардсам. Иҷо шуда ба ака Исмоил, ай роҳатӣ нести худ? Не, ма ай Симиганҷам. Исмоил гапҳои қабеҳ занад, одамо аҳамият. Бобо Исмоил, салом аз ман. Охи, аҳамият намети, як бор, ду бор, се бор навистан мегиранд. Чорнички. Бобо Исмоил, привет, привет, салом, оқ падар, дафша, оқи падар. Салоҳи оқи падар. Давай. Бира дафша инҷа. Давай. Ака, ҳами патена договор накунӣ, аннулировать мешавад. Оси гап намедонам. Патена договор накунӣ, аннулировать мешавад. Э, ман намефаҳмам, бародаро, патена мега договор накунӣ, аннулировать мешавад. Масъалаи ҳамин документатсияро ман намефаҳмам, бародаро. Чӣ мешавад? Не, продлить карда. Рӯз ҳамин омадагӣ ку патена кунем, бояд шаҳоданома чӣ кунем, трудовой договор. Ҳамин хеле шаш патен дадам. Ту ҳозир барои дуромадӣ эфир. Ту ҳозир барои дуромадӣ эфир. Ҳозир чӣ? Ака, пор коргар мегирӣ? Не, повар намегирам, коргар. Ибодулло, нав гуфтеса будӣ, авқотошон ай хугай ку, чим чӣ гуфтеса будӣ, ту беақлӣ, боз бо повар пурсидастӣ. Ад ихе мезанен, намеша, бо тов метиҳан, ихе мезанен, а? Се чиз беҳуда аст, Исмоил. Кадом чиз, акаи Рустам? Аки Рустам рафтак? Мошин қади рафт? Ин дар сари рул шита қати ман навис навис дора. Салом, Азизфара. Во алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Қассов намегири, ака? Не, гум ша, аҷа қассовам намегирам. Ина қассов дорем, як қассов дорем. Худаш гардишур, худаш тов метавона, худаш мерава. Ама адреса мезанӣ ку, худаш худаш тов. Автопилот меган, охи, оли ҳама мошино дора харид. А? Автопилот рост, хад рост мерава. И бо худаш тов метавона. Ма ҳай накардам, намедонам. Салом аз Бадахшон. Ва алейкум ассалом, мардуми Бадахшон. Салом аз Масчо. Зинда бошӣ, мардуми Масчо. Некрӯз Усмонов, зинда бошӣ. Салом аз Масчо. Салом алейкум, салом Бадахшон, зинда бошед. Салом алейкум, дӯстум, гап надорам, фақат ба пеш, ака Исмоил. Саидмумин Рафиқов, зинда бошӣ, бузбала шуда, ака. Ина мехӯри, дига намефурта хезира. Салом, ака, созӣ? Алҳамдулилло, меша, раҳмат, ака. То Кудровара доставка чанд мешавад? Рости гап, намедонам. Ҳаминҷо то Кудровара доставка чанд сум мешава бошад? Дурай, Кудрова хеле дурай. 500 сум меша, ба фикрам. Зиёд мумкин ай 500 сум зиёд шуд. Яку баҳс бо ҷоҳил, насиҳат бо одами беақл ва рафиқӣ бо одами дурӯя як хел ша аҳамият натесмои. Зинда бошӣ, ранг нависонда, ранг хуб бузбала шуда. Пад хуб бо набоши, ҳама чира дар хуб монанд кареси. Тоҷикистон ба пеш, зинда бошӣ, ака Исмоил. Кам бухӯр, ки фарбеи бад шудай. Бо ҳамун қассоб ҷои ягон буқада чапат накунад. Зинда ака Исмоил, беги, беги. А, зинда бошӣ, ака Исмоил, биги дега. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Ака, ҳоҷӣ шудагӣ? Не, оле. Худо ҷон, кор ини додарам омадагиаю, кор охи, кор намемоҳад. Тамом, Рамазон меша, дига кор нест. Як моҳ, 2 моҳ дига бекор. Кор ҷавоз бо як повари дигарам дорум охи. Ака, амира чӣ кун? Немира барам, акада. Ами чизораш чӣ кун? Се моҳ шуд дар хона, хоҳи доставка кор биро ба пиёда биро, ҳама биромада, ҳеч нашуда шумо. Як қошуқ те, бачаҷон. Қошуқ де, қошуқ де. Нестай дай боло ягон та. Ягон та нест. Ман иҷоза. Ҳамунҷа расчёт кун, ҳамунҷа буро. Оли Муртазо, ҳисоб ка як кора. Афанди. Ҳисоб ка як кора. Нажа найсаки биё, ака. Ака Исмоил, ҳама садай дига, алҳамдулилло, мешава. Салом алейкум, шумо соз? Ба мардуми Москва салом, зинда бошед, мардуми Тоқит. Куҷо шудӣ? На, дар пеш ма. Привет, привет, привет. Сета казан кабоб 750, 300 рубл фатир шурбо. 130 сум арсикола. Сета казан кабоб 750 меша, 350-и дига фатиршурбо меша, ҳазору о 350. Уна 350 нест, 300 нест, 350 казан кабоб. 350, 350 чанд мешавад? 800, 600 мешавад. Передай ассалому алейкум Бахтияру. Салам алейкум, ва алейкум ассалам ва рахматуллоҳи. Передай салам Бахтияру. Бахтиёр, салом алейкум. Ама агар одами бисёртар биёрум, бо скидка дора ё не? Не, рости габи хеле нест ҷой. Салом, акай Исмоил, аз тарафи Москва аст. Мардуми Москва, салом алейкум. Спасибо, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва рахматуллоҳи. Намерем. Куҷо? Салом алейкум, лахматураи баракатӣ. Ва алейкум ассалом ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум, ва алейкум ассалом ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом алейкум, Арманистон ҳастам. Арманистон, салом алейкум. Ака Исмоил, шо Москва рой кун. Чӣ Москва рой кунам? Шо чӣ боша? Оша дар назар дорӣ? Брат, ты где? Таджикистане? Нет, в Санкт-Петербурге. Арсикола чанд сум ай уҷада, ака? 100 сум, 130 сум, 170 сум. Ака, ман бисёр авқотҳои рангоранг метавонам, повар намегирӣ? Э, гумшав амиҷай бодло. Ака Исмоил, чӣ хеле савдо? Ака, чӣ даромад дорӣ, акаҷон? Алҳамдулиллоҳ, созай. Ибодулло, гум ша иҷа, заблокировать мекунам тура. Навай му салоҳуш. Салоҳай чия, вай халос шудем, бо дату задем. Гум ша инҷа. Таком городе. Салом, ману поиши барои тухтар зад. Комрон, да ёдат нагир охи чизора этинеки. Давай эфири маънӣ надора, ма вақт ма да ту намегзаронам, исправить бишай, ҳама хубаш мебурам, дига чиз чиза тамошо менам. Буро, рав охи, ҳолиам набуромадӣ ту. Салом, ва алейкум ассалом. Акай Рамазон ҳозир. Ты казах? Не, таҷик. Хоб, на самом деле маълуми бефара нашудӣ аз гапзанира, ман аз кор буромадам. Хорошего дня, саломат бошӣ. Э, столови чанд қад дурай метро? Иними 3400 суми разнорабочий ги, иними Рустам буд кунам ҳамҷа, ҳами як кадом шиноси ҳамин одам гирифтеса. Ба фикрам, ҳар бега налич 3400-и наличие ҳар бега. Иними гӯшфурӯшай ку. Нам ҳамиҷа буд кунем. Не, не, ине я танинҷа қитма шидаги. Ол вай рафа ки дер кари, вай пага мебиёи. Кадом шиноси авай кор дошт. Знаешь армянский? Не, надорам, намешиносам. Э, салом алейкум. Капот ва корот чётки, ака Исмоил. Зинда бошӣ, Исмоил, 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 скаж. Барои чӣ изо кашам? Скажи Акиро, Акиро. Коргар нест, ака. Чӣ кора ягон коргар, ина коргар дар пеши ман. Ту тоҷикӣ? Бале, алҳамдулиллоҳ, тоҷик. Биполярочная Папушенко нравится да. Ҳама ча мардум, ҳама коргар кофтесиам, ту кор кофтесӣ. Ба худо, коргар кофтесай ҳама бригаду, одам нест, одам намерасад. Ина аки Камол коргар кофтеса, ин бача ки инҷа да нав буд ку, омад инҷа, ман пурсидам, ша казан кабоб гирифт буд ку он бача. Пурри кора, эй бача. Дар Москва нестам хеле кор. Майли, хоб, хуш омадем, бародаро, майли. Ака Исмоил, ҷугиёан меён столовитон? Бале, мебиёям, бародар. Как у вас там, хорошая погода? Меша со, салом алейкум, ака, тамоми тоҷикони ҷаҳон то абад ба пеш бошен, зинда бошен, аз сарзамини тоҷикон Самарқанд, ассалому алейкум. О, мардуми Самарқанд, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман да коргар дар кор барои шаверма. Дар кадом шаҳрӣ? Исмоил, Исмоил, ай Худо тарс. Алҳамдулилло, метарсем, бародар. Шумо дар куҷоем? Дар Питер. Брат, я ваш разговор понимаю. Саломат бошед. Салом алейкум, брат. Шаурмада гуфтодам. Шаурмада холодно там, да. Охи, шавермада кадом шаҳрда? Тоқи зур неки. Саломат бошӣ, Наргиси Дилшод. Салом алейкум, бародар. Ай давраи молодоӣ нақл. Эй вай, давраи молодоиро монад, ки алам дорум ай давро. Охи, ӯ давраҳоро қатъи ҳамхизматҳо шини нақл кунӣ, интересно. Одамое ки хизмата намедонанд, намефаҳманд, ва ёда интересно чиз. На каком языке ты говоришь? Таджикский. Салом, ака. Ва алейкум ассалом. Исмоил, Исмоил, қариб омадӣ. Ба киҷоро қариб омадам? Таҷикистон ба пеш, Аллах акбар, омин. Моро мезад, мегашт. Ай челпакид, ай челпакид гап зан. Комрон, ту ҷуръат дар дилат нагиру чизоро. Охи, ту чӣ хеле бачаи дар дилат мегирӣ, меси то пир шавӣ та ҳамун чизо. Охи, ҳамин маълими Мирзо Саид амуро ҳам қай мезад, ки ҳам заданое карагай. Ман ҳам Содиқ инора пурс, Шокири ман, ҳама худозадатарин дар мактаб ман будам даврада. Турам як бес саводи ҳам гуфти, ӯ гапо гуда, ки хулигане буди, ки як бор як тазадем назадем, та турам дига дар ҳама ҷо меги мегарди. Ба ты где, Москва? Нет, Санкт-Петербург. Мепари, ира ишуд набро. Киҷо мепарам? Ман оли ягон ҷо париданӣ нестам. Салом алейкум. Чандум призыв, ака? Ноябр 12-мо. Қалби нурӣ, ман ноябр 12. Хай, Исмоил братҷон, дар ки ҷое бошӣ набошӣ, дар паноҳ, дар под хор назана. Омин. Худованд нигаҳбон. Омин, омин, омин. Привет, привет, привет. Нақли ҷалабака кун. Нақли ҷалабака кардам ку, братҷон. Ҳамин ҷалабак ҳам шумо да интерес ба саломат метем. Э, гим шава, ҳамин ҷай равай, паси кору бори худат шав. Ба мана ту бо саломте, майли, биё ба саломумте. Ба ман мегардам, мегӯм: во алейкум бар салом. Қурутто буда гап нест, ака, зури бадай. Саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Гӯшт чанд сумай? Гардан кадом войска? Пограничный войска. Я номерам занг заистай, намедонам ҳамин номер кӣ боша. Ҳамин телефонта биёр, ҳамин номера я занг зан. Охи, Муртазо, киҷо мери? А? Как ты, брат? Алҳамдулилло, всё нормально. Дар кадом часть будӣ? Ман 2013 ноябр. Ман дар Исфара хизмата буд кардам, омадам. Охири хизматам Помирдам будам, баъд Исфарада буд кардам, омадам. Салом алейкум, дӯстам. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салом алейкум. Қуртоб ҳаст? Бале, ҳастай. Мо дар мактаб мегуфтем, хешобо маълимай хӯрда мегаштем. Салом, салом, салом. Ва алейкум ассалом ва раҳмат. Зиқ нашав, брат. Бисёра ҳам хизмат карда бошӣ, расходи ду солдат бояд бидонӣ. Расходи ду солдата бояд бидонӣ. Рости гап, ман наряд столовый намебиромадам, мардак. Борӣ ман як бор наряд столовый биромадагим, чилик ма бридагим. Ина нишона ҳамуҷо мондага, диде? Чилик ма бин, пая дидӣ? Наряд столовый биромадам, картошка, пиёз пус каресаду, чилик ма бридим. Чилик яра буд, безеб хоб рафт, хест, бас виқа хунуш наомад. Старший ҳамун столовый чата зада, столовый сир карда, гуфт басиди ҳамун ина, гуфт: дигар наряд столовый назари пар вайдас хок кор намебуд. Бурдан санчаста гирифтан, итари вай задан, шуштан, перекс мерекс қати тозаш кардану чӣ қати бастан, дока қати бастанаш, не ки паиш ҳоле ҳамондага ина. Охай, майли, қариб омада бошам, даф шав. Қариб омада бошам, ту да фарқаш чи? Охи, ман қариб омадем, ту неку паат бо ита ба мана дилсӯзак ма та сиё паат наоборот хирсанд меша. Я одам баран қариб омадӣ, қариб омаду, майли, охи. Как ты? Алҳамдулилло, Исмоил Тоҷик сози, брат, зинда боши, ҳазор раҳмат. Салом алейкум. Ва алейкум. Расходи дусола гуфтум. Мо барои ҳамин герой будем. Ты где? Санкт-Петербург дар мактаб. Зиндаву куҷои помидора Помирда хизмат кардаги? Хоруғда худашда. Хоб, расходи санад гуфт, қаравул чанд смена до. А, нашоди қаравул, паравул хеле буромада, ман медонам ҳамаша. Маълум аст, ки маълим ҳастӣ. Салимони форсӣ нависонда, маълум аст, ки маълим ҳастӣ. Расходи дусола гуфтум. Расходи дусоларо медонам, бародар. Ака, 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 як бор гӯ, душманои Тоҷикистон хор шаванд. Душманои Тоҷикистон хор шаванд. СМСҳои ахмақиро нахон. Ин касе ҳаст, ки угрожать дора, қариб омадӣ, мега дилсӯзӣ не. Ҳа, ин угрожать дора ба таври худаш. Дар хизмат губада шитай, о шиштагим губахта. Исмоил бисёр воима дорӣ, Исмоил қариб қавати худум меоӣ. Майли охи, бо қавати ту рафтум, саломат метем. Ҳамун қавати ту ки рафтум, саломат метем ба. Лад, брат, пока всё лучше у тебя. СКС, брат, от души. Вид Русия, зинда бошӣ. Инами русо дуромадиян, моро суханҳои хуб менависонанд, паҳат шумо баъзе як гапи соз наменависонед. Салом алейкум, сози хуб, бародар, зинда бошӣ. Иними одами рашайку, иними рашати рава, ами вид русияй, ҳамин ёд гир нависонданам. Хатти панҷ местӣ. Майли, майли, игимша па манати падар налад ягон гудаки падар. Дашам, ина ман чор мекунам. Давай, ҷура. Ручка тай даст гирифтам, 24 соат нависта наметавонам. Чор списка дарафтӣ. Дафшаб тез. Ҳисак бача. Тур омадай дамҷа на я туша сур мекунӣ, я дигаш медро. Я туша сур мекунӣ, я дигаш медро. И чӣ гуна инсоно намедонам. Кор намегири официантка. Ҳунарманд бошӣ майли охи, официантка дар кор нест. Ман дар ҷоя одаме дар коре ки кор кунам. Дар ТҶК чанд войска боша медонӣ? О, медонам, чӣ хел бидроем қати чахчах кунем. Агар WhatsApp ма ё Telegram ма дошта бошӣ, дар ҳамонҷа партфтагим. Хизмат карда бошӣ медонӣ. Охи дар ҳамон Telegram ам дора? Группаи тоҷикон Русияда? Исмоил Тоҷик да? Охи ҳамун Исмоил Тоҷика гуфтесам, ҳамунҷа мондагиам, охи ссылка да ҳамунҷа. Хоб, чор ба искай. Ашо чӣ кор кунӣ? Ман ёрдам мекунам акара. Чор ба искай нависонда, ман ёрдам мекунам акара. Ба хеле мардуми тоҷикои мо камтар пеш бирай, ба хелешоно намедонад чӣ бигӯянд, якум ҷойро мегиранд, ай ба хеле тоҷики худмо. Салом алейкум, Исмоил, сози тинҷи, алҳамдулилла. Ҳаминора меги ба навба, ҳами эфирои ман дар хеле одам обычно кам ай, нест, ҳами чор панҷ тай ба ҳисоб одамое ки мана нағз намебинам, ҳама аққортҳои безеб менависанд, гапҳои безеб менависанд, ам хеле. Ҳаминора ин ша удалить мекунӣ, инш пайдо мешавад, бо ин ша удалить мекунӣ, бо дигариш мебиёд. Шумо ба навбат медроед менависонед? Пагравой кадом войска боша? Қушунҳои сарҳадӣ. Ин войска нест, қушунҳои сарҳадӣ ва о пограничный войска. Погранвой қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ. Дар хизмат обед мерафтӣ, кадом шеъро мехондӣ? Шеърҳои бисёр мехондем. Ман бисёртаргӣ дар Душанбе дар 26.11 вақте ки будем, ҳамунҷа шеър мехондем, обед кунӣ рафтандаву чӣ карданда. А так дар застава оди хеле гап не, застава да як солдат мебиё, обед мекуна, меера, бояд дига мебиёем хеле. Бародар, китоби Бобоҷон Ғафуров хондай? Бале, хондам. Ман наметавонам, корро қабул мекунӣ? Чӣ кор чӣ кор да Комрон? Салом алейкум, брат Исмоил, созем тинҷин, алҳамдулилло, меша, раҳмат. Шери нар ба пеш аз Тоҷикистон. Зинда боше мардуми Тоҷикистон. Ака, дар бораи уведомление ягон чӣ бугӯ. Намедонам, дар бораи уведомление ягон маълумот надорам. Аҳамият чунин сайр тавайрон мекунӣ, да чӣ дар кор? Рост мегӣ, дур мияр. Мерем, мерем. Нафаҳмидам. Чӣ звание дорӣ? Баъд дар хизмат старший сержант будам, гирифтам омаданамда, лекин баъди хизмат Донишгоҳи миллӣ хондагим бо ман. Салом алейкум, братан. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи. Ман да коргар дар кора. Ина Саидбурҳон да коргар дар. Гражданини чи, ака? Гражданини мир. Саид Каримов, саломат бошед. Не, патент дорум, оне ки намефаҳмам охи, уведомление пуведомление. Кесмо шағуроро чёрный кун. Ты кто по нации? Таҷик. Қоидаи сержант, қоидаи сержанта медони? Э, не, медонистум, ҳамаша аёдам баромада рафтага иқа солда. Э, дар ҷои шумо ҳозир рӯза не шава. Мада коргар дар кор барои шавурма, барои шавурма. Ини Саидбурҳон да коргар дар кадом шаҳри, Саидбурҳон? Ужинда чӣ дорем? Ужинда ҳама чӣ дорем. Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. Чӣ хеле, братан, сози, хуби? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат, созтем. Беҳтарин китоб Бобоҷон Ғафурова хонда бошӣ, беҳтарин. Историяи тоҷикро фаҳмиден аз рӯи китоб? О, ман бо китоби Бобоҷон Ғафурова кӯдакиём да хондагим, гуфтию гапо. Ман муаллимои қишлоқмон медонанд, ашод китобхонӣ. Ман дар мактаби мо чени ман китобхона буд. Ман ҳамун китобхонаи мактабмона тамоми китобоша хонамон бурдагӣ будам, хондагӣ будам, дар тоқчаҳои хона мондагӣ буд. Баъди мактаби миёнаро буд кардан, 2 сол, 3 сол пас муаллимои мактаб чанд боро «китоборо биёр, китоборо биёр» гуфта дар раҳ рӯ медиданд, мегуфтанд. Ман нисф шаба бурдум, нисфи дигарша набурдам, ҳолиам дар ҳамун хона истодага. Саид Каримов нависанд: «Шогирди маро файрод». Ки аст шогирди? Екатеринбург. Ина, бародаро, дар Екатеринбург шавермада кор буда. Ака, ҳамо доруи мефурӯшӣ, дар ҳақиқат мардинагира не? Вай барои калон кардан нест, вай барои қувваи мардонаро зиёд кардан. 5 рӯз меша, мегум. Дар Екатеринбург, бародаро, кафе доштаи бародар, шаверма доштаи, шаверма устош дар кораша мегам, ба пешка бирав. Суми гӯшта наметӣ? Маюм Абдурозиқ. Ки Абдурозиқ? Кадом Абдурозиқ бошед? Аё, э модари дилсӯз, бароям шому дилафрӯз, ғам махӯр ҳаргиз, бачаат бармегардад баъд аз 22 рӯз. Суруди дар хизмат мехониш, ба обед рафтам. Э, ино ҳама инора мехондану ба ман медонӣ, бисёртар чиш рӯзе ки ман дежурный мебудам, солдатора, ман курсантҳо да сержант будам, курсантҳои пограничный войска мехонданд ку, курсантҳо прапорчикӣ мехонданд. Ман школаи прапорчико да ҳами Душанбе сержанти аваё будам. Ман вай хеле мехондам. Э, чӣ хеле буд? Модарам, гӯш кун маро, меравам бо аскарӣ, нолаю фиғонакам кун, чунки бар ман модарӣ. Ой, хеле мекардам. Бо я баъди дига буд, хеле буде, яш шагаткунӣ да хеле мехондем. Нола ча булбул, ҳей, дар чаман. Бо ихе як кас ҳамин шеъра мехонду, ай хафо воюш ҳей мегуфтам: нола ча булбул, ҳей, дар чамани гул, ҳей, аз бӯи гул мастам, булбули хушхонӣ. Журнал тагирум гирди пулас гардону, нола ча булбул, ҳей. Ба кавадиро фало ҳаво ҳақорати хизматӣ мекунанд, нахоне шер. Солдато қати ҳамин шеъра мехондем. Ай рад мехондем баланд баланд. Бо ҳамин рӯзе ки ман навбати ман мешид дежурный гӣ, ҳам хеле шеър мехондем. Мегуфтам, ман худ мехондам, ай қафо бо ё мехондам, бо командиро ҷанга сар мекарданд. Салом алейкум, Фархор, айдеҳаи Сайф Раҳимзоди Афардӣ зинда. Бисёр шеърро мехондем. Салом алейкум, ай Фархор, ай Расула, Расула, Расул. Ман хизмат кардагим, рост мега. Бале, бо командиро намемондани шеъра хондан, ҷангемон мекунанд, ки шеъра нахонем. Мегуфт, мо мехондем. Кадоме 26-20 Душанбеда хизмат кардагӣ боша, медонад. Пограничный войска ш учебный центр 26-20 буд. Вақте ман ай Помир омадем, мо шагат ай Помир вақте перевод шудем, Душанбе омадем, ман амо 26-20-да будем. Ман 4 моҳ, 4 моҳ, қариб 5 моҳ дар ҳамин Душанбе хизмат кардагим. Баъд дар Исфара, вақте ки нотенҷӣ шуд, ҷанг шуд байни тоҷикову қирғизо, ҷанг шуд граница да, ба мора чӣ бурданд? Мора камазо қати Ленинобод бурданд, Хуҷанд, 60 нафара мегуфтанд. Ана мо командаи 60 нафара мо будем, солдатои 26-20, 26-04, бо чанд чанд части дига ҷое буд. Хизмат даври зура, чӣ зиқ меши. Хизмат беҳтарин даврае, бовар кунед, мардак бури, давраи зури зурайда. Ҳамин ҳаёти аҷоиб хелайда, ҳамин мактаби мардинагӣ, действительно мактаби мардонагӣ. Ҳам шатта мехӯрӣ, ҳам лат мехӯрӣ, ҳам лат мекунӣ, ҳам гуфти гапоиним. Хеле аҷоиб хелайда, хеле дунёи дигай, бовар кунед. Хизмат хеле сфераи дигай, дунёи дигай, дигар хелайда. Вай одамои хизмат кардагӣ мефаҳманд, одамои хизмат накарда намедонанд ин чиза. Ман дар Помир хизмат, манам дар Помир будам. Аввал 8 моҳ дар Помир будам. Ай Помир ай куҷош будем? Ман дар Хоруғ будам. Ака Исмоил, ай куҷои теҷаке? Ман ай Ваҳдат. Зинда дили бародари азиз, муваффақият, бародар. Омин, омин. Молодой будӣ, дар комендатура будӣ? Не, не, молодой им да ман дар чӣ будам? Дар штаби Хоруғ будам. Ман дар Хоруғ будам. Ман дар комендатура набудам, ман дар Помир хизмат кардам. Молодой будӣ дар комендатура. Ансорӣ мада мефурам лабба. Ака Расул куҷода? Расул дар ҷои худаш, ака. Салом аз Истаравшан, зинда боше мардуми Исфана. Дар рӯ парӯи ВВС, ака. ББС, ББС чи? Не, не, Шарифстрой, да Хоруғ, да дар Шарифстрой будем. Номи бачаи ман доштай манен, номта медонӣ? Ай куҷои Ваҳдати, ака? Ай деҳаи Симиганҷ. Россиядан салом, зинда бошӣ. Хизматда асос дисциплина, агар хато накунам. Эй вай, хизмат дисциплина дисциплината задага. Вай, хизмат дига ҳаёта, ҳаёти хизмат. Мардуме ки хизмат кардагӣ несте, шумо намефаҳмед. Шуморо агар ман то саҳара фаҳмонам, шумо намефаҳмед, мардак буд. Аввал кумита, ман гуфтум ку, як бор дар бораи ҳамин видео кара будам. Ман аввал штаби Хоруғда, дар кумитаи ҳолатҳои фавқулода, МЧС Хоруғда будему. Баъд 8 моҳагӣ монда, фармони Шералӣ Мирзоев қати, ҳамон вақта нав шуда буд ҳамун вазири мудофиа, фармони ҳамун вазири мудофиа қати мо 400 нафар ай кумитаи ҳолатҳои фавқулода пограничный войска гузаштем. Ба ана мо 400 нафара будем. Соли чандум хизмат кардагӣ, ака? Ноябр, 12 ноябр 2014. Хизмат хуба, беҳтарин давра, даври аҷоиб айда хеле. Ман дигарро намедонам ку, барои ман давраи ҳамин даври аҷоиб буда. Ғамам буд, дардам буд, хирсандирам буд, зиққӣ, иним хеле ҳама чӣ буд да даоҷа, ҳама чӣ буд. Шатарам буд, азобам буд, роҳатам буд, ҳамаш буд. Даври зурай хизмат. Ман ҳамхизматон қати олиам гав мезанам, алоқа дорам ҳамашон қати. Қариб одамои хизмат накардагӣ намефаҳмед. Ман агар 10 карат 10 рӯз шуморо подряд нафаҳмонам, намефаҳмед. Соли таваллуд чандай, бародар? Соли таваллудам 1993. Лекин мактаби миёнара қатори 1992 хондагим, бародар. Таваллудтон чанда? Короче, нарем хизмат. Барои рафтан нарафтан то ман ягон чӣ намегӯм, барое ки ман равегум, шумо баъзет мана ҳақорат мекунед, ки паат рӯта сиёҳ кареси. Наравенгум, баъзет мегӯянд, ки мана бо ҳақорат кареси, э бо моро фиреб кареси, мегӯи, бо ҳақорат мекунед. Барои ҳамин, барои рафтану нарафтан то ман ягон чӣ намегӯму, лекин ҳамиқа мегӯм, ки хизмат даври зура. Ино одамои хизмат карагӣ медонанд. Шералӣ Мирзо командующий парад буд, командующий парад. Не, не, чо кунам, ака, чӣ хизмат кунам? Каси мардак боша, бирава. Ака, Усмона ёфте? Ман Усмона кофтесам. Ай ки ҷои теҷаке мешен? Ай Ваҳдат. Амак я намуд таъриф дорӣ, мегӯм, бирам хизмат кунам. Ман таъриф надорум ку, ман ҳақиқата гуфтесам. Давраи зур буд, гуфтестам ку, заданам буд. Ҳам лат мехӯрдӣ, ҳам лат мекардӣ, ҳам зиқӣ буд, ҳам хирсандӣ буд, ҳам охи ҳамин мактаби я мактабай даваям, я мактабай. Чӣ хеле донишгоҳ мехонӣ, буд мекунӣ, мафкура, ҷаҳонбинӣ, саводу тағйир меёбад. Хизматам кадом мекуна, буд куна, ҷаҳонбиниш, мафкурааш, ақлш, ҳамаш тағйир меёбад. Хизмата ба шарти хизмат кунад, фаҳмидӣ? Акаи Исмоил, тоқита дар конкурс монакиса. Ака, шери нари, зинда боше, бародарои азиз. Ман 2008 хизмат кардагим дар Душанбе. И хеле мо лат мехӯрдем, хару хеле лат намехӯрд. Ман гарантия метаҳем, Федяров, т бо ҳамин хедембли мразе ту шидагӣ, ягон кас шидагӣ нест, фаҳмидӣ? Агар хизмата ҳамун соло гуфтию гапо карда бошӣ, бо ай ҳама дембли мраз мраз ту шидагӣ, ай ҳама дембли худо зада. Одаме хизмат кардагӣ набоша, намефаҳмам, ка, намефаҳмам. Жагол доштем ба жагол чӣ бошад? Ака, билет Душанбе Самара чанд сумай? Салому алейкум, сози хуби, иншаалло, акам, алҳамдулилло. Касе хизмат меравад дар Тоҷикистон, шери. И гапа рост. Агар облава намеқапиду, мерафти хизмат? Не, намерафтам, намерафтам, барое ки ман донишгоҳ бояд дохил мешудам, бояд донишгоҳ мехондум. Ман ҳамун агар облава намеқапидман, ман донишгоҳро восстановить карда будам ҳамон вақт. Салом, ака Исмоил, мардак борин, тоқия ман ба роҳӣ мекунӣ? Подарка пул қатотӣ надоди, як подписчик ба подарка мекунӣ? Не, намекунам подаркарам, алдар, на подарка мекунам, на мефурӯшумша. Местадам даст худо медозумша. Ту таваллуд 1993 бошад, чӣ хел 2008 хизмат кардӣ? Ман 2012 хизмат кардагим. Иҷа кадоми дигари 2008 хизмат кардагӣ? Ман ноябр 2012 хизмат кардагим, ноябр 14 омадагим. Акай Суҳайбурҳон, ман ба хотири як одами хуб инома мондум. Ака, морам лат кардагем, не ки бародар, худозада не, вақт ҳами хел буд. Трам я дембли раз гузаштаги, Федеров, агар хизмат карда бошӣ. Номерои авиакассата роӣ кун, Исмоил. +7 952 225 69 33. Медуздемаш чӣ ба, акаи Саҳиббурҳон, номи зурай ку. Салом алейкум. Просто Ансорӣ одам гуфтсай, номи ном, маънои номта медонӣ? Мега номи бачаи манам Ансория, маънои номта медонӣ, гуфта тура савол додисай. Дилором, ассалом. Ва алейкум ассалом. Салом, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, салом, бародарон 0204. Салом, салом, зинда бошем. Дилором, созен? Алҳамдулилло, мешава, раҳмат. Чӣ ака, алҳамдулилло, мешава, раҳмат. +7 Қайни номра гир: +7 921 771. Чанд дод? 771 51 05. Додари мана бинен, кору боша. Ба мемонди, саҳар мекари охи, Муртазо. Исмоил, ҷои тоқиба як авқоти бепул хӯри, рава равм мети жарков дорӣ? Бале, дорум, бародар. Ҳа, наметем тоқима. Чӣ дати? Ҳо, мегагу тоқита те мега, намете мегум. Алло. О, лабай. Салом алейкум. Алҳамд, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуh. Ака Исмоил? О, меша, Исмоилам, газане. Саломатиятон хуб аст? Алҳамдулиллоҳ, мешавара. Мешава, раҳмат, алҳамдулиллоҳ. Падар, модар, ҳама хеш. Ҳама хуб, алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат. Акаҷон, ман бо шумо ҳам суҳбати озод мехостам кардану, не ки без интернетӣ. Дар прямой эфир мози тенҷӣ буд. Майли, майли, гап нест, дертар занг занем, прямой эфирм буд, шо ба гап мезанем. Баъд чанд қад занг занам тона, акаҷон? Ягон 20 минут, 10-20 минут пас. Майли. Бародарон, 0204, акара ман мешинам. Бародарон, ай киҷо маши? Аз шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Симиган. Эхай, дафша гӯша. Ман дар наҳум километр дар ракетный войска хизмат кардам. 2008 шатарам хӯрдем, шатарам задем, не ки утаре худат мегӯй, мраз худозада будӣ дар дембелит. Хато мекунӣ, бародар Исмоил. Охи ту гуфтӣ ки, ту нагуфтӣ аввал шатарам хӯрдем, шатарам задем. Ту савол гуфтӣ, ки дар маладоӣ ман каззадагӣ анам чим хелеам хеле гуфтӣ. Ман гуфтам, ки ман гарантия метиҳам, бо ту дар дембелит, ай тура дембели мақсад агар хизмат кардагӣ бошӣ, бояд фаҳмем, дар дембели дар ӯ қад дембели ганда мақсад маъное ки тирам ҳамун дембелида чӣ қадаре ки буд, шаташаб мекардию ҳама дембели ганда будӣ. Маънош ин буд. Федя Рауф, ба дил нагир, бародар. Бале, сира маҳкам кардам. Дембели мраз аки чихе гум, мо ҳамин хе мегуфтем, қад дембели мразай мегуфтем, мақсад ки дембели хеле ганда, бераҳм, хеле ҳамин ҳамина маъне қати. Ман хеле хита мраз нагуфтесам, брат, бахшиш, агар сахтат раста боша. Ман аки дембели мраз будӣ гуфтум дар бораи ӯ, ки агар ту дар маладоӣ шата хӯрда бошӣ, дембели да гандаи. Исмоил, соата ки падарка кард? Соата я бародарам. Ака, дар куҷо хизмат кардагӣ? Нав амина нақл кардам, бо нақл кунам охи. Салом ва раҳматуллоҳи ва баракат, айдаи Симиган, Дамир Ашрафзода. Ва алайкум ассалом, мардуми Симиган. Дилорома 23:00 шуда. Ака, нашод кор нагуфтуд, ягон халтура нестай Питерда? Бародаро, 2 саати туғрӣ шуд, ман дар прямой эфирам. Алло нигаҳбонтон, панотон ба худо, басай суҳбат. Турсия равм, тоқи каямини мехарам, якта тоқия мепӯшам, каяминик мешавам, баъд блогерия сар мекунам. Зинда бошед. Салом алейкум, бародар, айноми мардуми Диаҳмон. Мардуми Диаҳмон, зинда бошӣ. Девонаи ту одами камаиҷа, одам девонаи ту одами камаиҷа. Ака, акция ҳастай? Бале, ҳастай, то рӯзи ҷумъара акция давом дорам. А бача бикуш, дар восити сар кара, я бача бикуш. Нашод халтура гап зан, халтура айман не, аиҷа одам. Ба пеш, зинда бошен, бародарои азиз, ба пеш, зинда бошен. 15 та ман оварагем, 15 та, 15 та ман оварагем. Ами абеди ман рафтам, 15 та аки Рустама бо гуфтам, ки на, 15 та ман оварам, е ман оварам. Аки Рустама гуфтам, 15 та ман ҳисоб кардам, аки Рустама. Алё, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Серебро чанд та гирифтагӣ? Шид нафаҳмуш. Ина ман ҳақиқати додарам гавзанам, як ҳаса. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, бародар. Ака, я 10 кас Питерда бекор ховем. Ҳамиҷа я одам, ҳамиҷа я одам 3400 рӯзи корӣ кор пурсидеста буд. Ус даравгазан ки гап ма мебирӣ. Салом алейкум, ака Исмоил, оши пулов нархш чанд сум? Оши палов 300 рубл. Москва мебиё, Питер? Амихе одамои ҳалолхӯр камай, ака вало. Бародарон, 0204 кӣ боши худат? Зинда бошӣ, бародарон, 0204 кӣ боше? Неф. 33 200, 33 000 мешавад, 33 000. Кам кам корро реклама кунака. Корай ман нестай, бародар, вай корай ман нестай, кадоми дигар. Ҳама мардум бекоранд. Э, бача, дар Питер одам мекофтсен. Исмоил, хонаи холам равм паго. Кияи Дилороми хеле нависондиса? Масти ти чи, ака? Бақача шӯрбо ҳаст? Бале, ҳаста, ака. Ма парикмахер хелам, ягон точка нест, биём. Чанд сума арендаш? Ба не, неста ягон точка, бародар. Як точка буд, рости гап, гирифтагиаша я пашка гирифтагия. Ҳозир надорам ягон точка парикмахер. Салом, бародарам, ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ман коргар мегирам, дар ки ҷое боша коргар барои шаверма. Чанд соат шуда? Хай, тешиғава. Се се тешад, сеу 350 тешад. Сеу сесада, сеу сесад тешад. Ҳол мекунам. Сон вообще-то нет, говорит. Хорошо, не, хорошо жарит, пожалуйста. Нос мекашида он таги кома, агар кунда чақчақ кунам. Не, нос намекашам, бародар. Нос намекашам. Дилором, нара, гум ша. Вчерашний корова еще. Машаалло, ака Исмоил, шумода барори кор тотия. Ови, саломат бошӣ. Ман билет мегирам, дар ки ҷое боша коргар барои шаурма. Ина кадоме шаверма кор карда метавона инам инҷа дар хонаи шумо куҷода? Дил, ҳеҷ ҷо намерӣ. Фаҳмидӣ? Метро Окружная, нос нака. Не, не, нос не. Шаурма дар куҷое мо он метавонем? Исмоил, хонаи холамро ранги рӯза ҷанг намекунем. Кия Дилором? Девонаи ту ки? Чӣ? Еще ничего, что туда осталось. Я анекдот сделаю все. Плохо, включите еще туда оставить, Я да? отключила. Это все, да? Можно Да. Хорошо. У нас что остался? И там все. Хорошо. Сколько плов остался? Почти 5 порций. Пять порций? А остальные? Остальные казан есть. Казан я Казан кого сделал? Все, тогда завтра еще. Лаба, Екатеринбург, ака, соз дига, алҳамдулилло, меша, айм айси миган дил хати, ака, шӯхӣ накун, родной. Салом алейкум, родной, ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дилором, бачи хола чо мекунӣ, нависта. Ака, акои зура гавде, зида бошӣ, бародарон, 02 02 04 кӣ боша? Хоб, э бародаро, ба саяло нигаҳбонтон, панотон ба Худо, хобои нас ҳаматона, хобои гизала гизала, панотон ба Худо. Ман рафтам ҷуда, ки и карат аниқ рафтам, и карат аниқ рафтам, ки то 10-ра ҳисоб кунем, ман мекушем эфира. Як, ягон ягон чи нависонданӣ бошен, гав занем, ман оста оста ҳисоб мекунам. Ду, мо дар пенза ҳастем, зинда бошед, саломат бошед, салом алейкум, сози ака. Се, а бача бикуш нависонда, Худо нигаҳбон, Алло нигаҳбон. Э, куҷо мери? Мерам, тамом, хоби ҳиндиски дат. Зинда бошед ҳаматон, да хобои нав. Накаш, э, не, мекушем, ака, мекушем, мекушем, мекушем. Хобои нав, Душанбе, Самара, зинда бошед. Дил мерем хон, Худо нигаҳбон, омин. Ойлик чанд сума шаврман, намедонам, бародар, дар нависа. Исмоил, бачаи хуби, шӯхиш мекунам. Зинда бошед ҳама каса. Се, чор, панҷ, шаш, ҳафт, ҳашт, нӯҳ. Доре морам. Барои ҷуруб ҷангай. Нӯҳним, нӯҳним, нӯҳ, нӯҳним. Гудак бемон, хеле ҳисоб мекардем. Нӯҳ, нӯҳним, бо месода, бо нӯҳним рафтум, бо қафои рафтум, хеле мегуфтем, рафтум ба кофтан, илоҷи ёфтан. Панотон ба Худо, давай, зинда бошен ҳама каса. Накуш, э, не, мекушем, аки, баса, 10, ина 10 шуд, рафтуман.